салом дӯстони азиз, мо инҷо мехоҳем бо шумо гамбургери ходдог тайёр кунем. ҳозир ман хамирша мекунам. хамири гамбургерга мемонам ки дам бигира. ада иҷа баъд ходдогам мекунем якҷоя. хуш омадед дӯстони азиз. ва алайкум ассалом. Сумайя дуюм лайк. ва алайкум ассалом. хуш омадед. барои лайк раҳмат. Мамад теҷаки ассалому алайкум. омадам якум раҳмат. Мамад теҷаки апаҷон хуш омадед. Созед хубед кӯдако созам. исвара 88 салом. ва алайкум ассалом. хуш омадед додар. сози хубе. пешравиҳо чӣ хеле? хуш омадед ҳама каса дӯстони азиз. дар иҷа ҳозир хамирша мекунам. роғана будозам, оли шира гарм кардастам. шир гармак шавад, ба гармак бикунем. раҳмат барои лайк ҷон. раҳмат барои 4 лайк. сифара 88. иҷа ба фикрам бисёртар мешава. хайқиша клича мекунем да. хуш омадед ҳама каса. маматаҷуки ман я чиҳое мекунӣ ки марам дилам мекаша даравай қафош мешам. хай ина иҷа гирифтам иқа шакар, иқа намак, иқа дрож медозам. ҳамаша якҷоя мекунам. нағзакак хамирша тайёр мекунем. шири хонагӣ буд, шири қаймоқдор. хуш омадед дӯстони азиз ҳама каса. 4 касе марҳамат дӯстои худтонро файро кунед. Якҷоя тайёр мекунем. чақчақ мекунем. саволотон боша савол битед. обуна шавак мекунем. чӣ хеле ки мебинед ҳамат ключ доред. айялав обуна мешавем. якдигарро дастгирӣ мекунем. якдигарро мо хумон дастгирӣ накунем. ҳеҷки моро дастгирӣ намекунад. баха баха. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ. чӣ кардастам? гамбургер қати ходдог мекунем. ҳозир насиб боша иҷа хамирша мегирам мемонам. ман ба ходдогам мекунам. барои ходдог блюшка харидам. барои гамбургер не. гуфтам ки хамирша худам бикунам бомонам. чақчақ кунам. то чақчақ кардан ман мераса. ключ биде бахада. хуш омадед дӯстони азиз. як бори дига ҳама каса. ба фикрам ман иҷа шира бисёр гирифтам. ордакам гашта мерам орд мегирам да. Мадина блог. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадӣ Мадина хоҳарҷон. сози хуби хонагиҳо соз. фарзанду хуб. ба фикрам як фарзанд дори соза. пешравиҳо чӣ хеле соза? ходдог мекунӣ апашка? ходдог. насиб боша ходдог мекунем. орда кам овардам. ай қагор биёрам. иҷа духтарам хондам мегира шуморо баланд баланд. қайгам орд овардам. Мадина блог. хуш бошед апаҷон. раҳмат.
апаҷон. раҳмат шумода ки меоед моро дастгирӣ мекунед. Аслан Назаров салом. Бо ирӯз апаи ман чӣ мепухта бошад? хуш омадӣ хоҳарҷон. сози хубӣ хонагиё соз. ирӯз апат ходдог қатӣ гамбургер мепаза якҷоя мехӯрем. Ягон рӯз шакароб напашка. гап нест шакароб мо қуртоб када будему. хай шакароб боша шакароби на. яза каса гирифтем рӯзи чоршанбе биёед шакароб. Маҳмудҷон Самиҷон салом алейкум. Созен хубе? ваалайкум басалом. хуш омадӣ маҳмуд очаи хоҳарҷон. хуш омадӣ. сози хубӣ пешравиҳо чӣ хеле ключ бите. Ҳамин солехта ключтем. Что? Манижа чӣ шуд конкурс спонсор шуди? договор кардем аз натона. як бало кардем зора кардем спонсор шидем. мондам акунома намед чи ҳарчи боду бод. акунаход ки амучани таҷмама подписчик наёямо на оно ай таҷмама гуфтан меоем мегрезаи 200-таш мегрезаи хелхел хай 100 теронаш грехту ҳозирам грехтасе ҳар рӯзи атадитаву некем хай бо дили одам дилбардорӣ аст. як 200 меоя як бора хурсанд меша одам. чӣ хеле ки шумо ҳам хурсанд мешед. ман ҳам хеле хурсанд мешам подписчикоро дида. бо нагохташ меоянд дига намеран қатимон дӯст мешаванд. ауҷаме ке меоянд намеран охо ягонташ. барои ҳамо конкурса мондум номао. Солеҳ инода шумо ключ намедиҳам пул рӯишон накун. Мама таҷике салом. Чӣ хол доред? мама таҷики Кадом Асланам. конкурсда? ки Мадина влог шумо агар конкурсда иштирок кардани бошед дар арзанда да оли вай да ду спонсори дига дар корай дута блогери дига дар корай дута нарасидест. дута бираса сар мекуна 8 ҷамъ кадай дутаи дигаш мондай. Алейкум салом Аслан. Шукр. Созен хубтун созен. Баха як рӯз як духтара ошкун гуфтум шила кадай. як рӯз як духтара як духтара ошку гуфтӣ шила кадай апашка чанд қашид канал кушодантона. закия хуш омадӣ. салом дода бошӣ. духтарам алайкам нагирифтай. сози хубӣ духтарчат созай. ранги моҳа апаҷоно нами ҳар рӯзе меоянд мегрезанд 1500 рубл 2000 рубл бо зиқигарӣ кадиян одамо 1500 дар кор боша номроша метем та Мадина агар бумони спонсор шидани бошӣ. беҳрӯзҷон давлатов китоби дард. хуш омадӣ додар. ваалайкум басалом. марҳамат лайкамон ай боло бигзар. ҳозир як гамбургер қати ходок мекунем. шукр кӯдакои ман созан гаштем айдими подписчико даводав кадочашон ё айдими ман. ҳаво дода нагӯянд. садоқат пазанда салом булудатиҷи шумо нағз коро хуб. ман ҳайрони ҳамин одамо аймана 100 парид баъди конкурс. ваалайкум басалом. хуш омадӣ садоқат пазанда. 100 та парид ҳеҷ гап не охи бо месодагиш бесте на месодагиш хуш омадаи роҳи сафед рафтан мегирад. сера оно тамошо намекунанд. қурбонова ваалайкум басалом. инаи қатимо қушидагайда чи хуш омадӣ апа. сози хубӣ кӯдако созан. оила эфиртон озира зурку оилавӣ кор мекунем чақчақ карда. оилавӣ кор мекунем. қимат буда ёли 300 нафар меоя бо меран 150 асписатсия мекунанд. аку сари ҳар як одами асуми сокох дусуми наҳум лайк дунёи армон. хуш омадӣ хоҳарҷон. сози хубӣ. ваалайкум басалом. манижа мара блог накунед бо не блог накардем чи шавҳари мара блог кадаи да дасти духтарам бо телефон.
ассалому алайкум апаҷон. Ва алайкум ассалом. Дунё дугона чашм нараса мешава соз моҳон коро. Мадина салом мега Дунёи армон. Закия манижаҷон ма иштирок мекардиму соатам 9:35 ака уҷа апай Нилуфар ваъда додеста ки просмотрам мегира уҷа мумкин соатам бигира. Чӣ ба ҷонам бароям ман чӣ хел дар спонсор иштирок кунам? Шумо метавонед нози агар дар кор бошама номерои телефонша метам ватсапа қатиш гап мезанед. Дига нохостам амма теҷаки дар конкурс иштирок кунам. Дилам хунук шуд. Хай соз дилат хунук шуда боша накохе. Дили мо ака 200-300 омад 200-аш грехт боли дилмон гармайда 200-аш хай ҳар рӯзе дутам бупара ҳеҷ гап не хай дилмон ози ҳозирашта гармай. ира мекунем мехӯрем. шумо дақиқа ки метием. дӯстои азиз дидести солоҳи додар оли бемодара фарёд кунам дукаса мешем пуштитона иқа мегирем. Чӣ шавҳари мара блок кадай ку бинавис куҷо ди ина меги. ҳамватанони азиз ҳамин канали мара дастгирӣ кунед мега илтимос Мадина блог. Каналтонда ман ба маъқул апаҷон чизҳои нағз тайёр мекунед. Раҳмат. ман мати садоқа дилу хунук нашуда лекин ҳамин мардака дилша наёфтам. Мадинаҷон чӣ ба чашм нарасад мега Дунёи армон. оилада чанд сум мегира конкурс арзанда? 1500 мегира арзанда. раҳмат барои ресептҳои нағз. саломат бошед овчаи маҳмудҷону самиҷон. хуш омадед дӯстои азиз. як бори дигар ина хамири мо ин хеле тайёр шид. И бисёртара хайма 6 дона мекунам ё 5 дона мекунам тамом барое ки ҳамуҷа ходоб мекунам ози барои мо. ҳамин смс-и солеҳ намеоям да шумо ки нахондестенша. ҳой мада номадеста охи намедонам барои чӣ мада намеояд смс-оямо. ба телефони амраҳот бинавис номадеста смс-от. шумо да рафтеста боша мо да номадеста вай клюша гирифта будум барои мо ба фикрам. ҳоз бемай худам я буромада будуромай чӣ яке меоя ай сар будуром дури эфирам худам. дугона 12 лайк апаҷон мега раҳмат барои лайк. неохи мада намеоя смс-ои вай. бигирем видео кунем ки ай пул мемонем. видно кунем ки ай пул мемонем. ай бигирем видно кунем ша ки и эфирда гуфтан ки оли иқаша ҳаст ҳамода гуфтам ки чашм нараса. охи чашм нараса иқаш ҳаст оли ҳозираш ҳар рӯзе паридеста хай дита хай. хуш омадед дӯстони азиз. як бори дига ҳози ма ай сар бубуром ку ай чим ай телефону бо ай сар бубуром смс-оро уро ман надидестам вообще надидестам. ма беу наметонам эфира пеш бурда. ого в прямой эфире еда да в прямой эфир будем готовить. ами таҷмама билет мефурӯшад чӣ хел мекуна баъд мебарӣ и ҳамуҷа се хати ба тагайку ҳавая зерка видно всёра зерка чӣ хеле ами вот зеркадам куя бинавис ягон чи дига на ҳаму гуфтаги апама зеркадам ку меомада боша смс-о. неохи ина омадестай бо. хуш омадед дӯстони азиз.
ина ссилкаи канал. Дӯстони азиз, ссилкаҳои болоро удалед ки надай поён мондан бигиред. Дӯстои азиз, апа чӣ хел программа кати эфир кадед, номша нагуфтед. номаш дар инҷо май даг истодагӣ оз ина бачам тамошо када иста боша нависта роӣ мекуна. да чанд шид? Зиқ нашивен, хуб мешавад. дӯстои азиз, садоқатпазанда, ассалому алайкум. Созен хубе? Напаҷон чӣ тайёр кардастен? мо насиб бошад чӣ тайёр мекунем? гамбургер, қатӣ ходок. ина номша нависта роӣ кадам. чӣ шуд эфир ба апаҷон? часпидестая? салом алейк мега. Ва алейкум басалом. Хуш омадӣ хоҳар. Ман нижама чанд қишид шуморо кофтесам, намеёвам тона. Сози хуби хоҳарҷон, раҳмат. Не наравӣ кадом ку ячи дигар яймо. Хуш омадед дӯстои азиз, як бори дигар соз шуд. Ба фикрам часпида. ҳозир рафтесай созан? апаҷон ҳамном созен хубе иншоалло. Шукрона алло мо созем. Худо чӣ хели сози хубе. ҳозир намо силкара хайном. дӯстони азиз, бахшиш ма телефон овурдум ки бачам соз куна. Бароям яду кас наомадеста смс мумкин толка шавҳарам, мумкин ягон каси дигам наомадеста. Барои ҳамон ма гуфтум ки бибина соз куна. смсои касе този нахондестам бахшиш. ҳозир биёрам телефон ҳамаша аяла мехонам. дар инҷа мо ходока тайёр мекунем. барои ходок май наихали бодринги зинда гирифтам. барои чи гамбургер бодринги салёни. бодринга реза мекунем салёнка. хуш омадед дӯстои азиз. бахшиш ҳозир смсотона нахондестам. мана мехеле реза мекунем. касе наомада хуш омада лайкамон ай боло гузаштан бигира. ҳозир ура я соз куна ку касе ключ надора, мумкин дуромада наметонам. уда включоя додама гирифта будам. мумкин барои ҳамо вайёра смсошон наомадестай. ма уҷаро вид накадам. ҳама чата серавно наомадестай. барои ҳамо як кор кардан дар кор ки ай ҳама биёя ки хафа нашаванд. ҳозир ай ҳамата телефон оварда ялавай боло мехонам. насиб боша бехафагарӣ. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. ҳозир нама мерам телефона давида карда бо меёрам ки бухонам смсои шумора. барои чӣ намедонам. фақат ҳамин хела ки як аз ду каса смсо шумада вабше намеояд. ютуб қатима ё чақай ё чапай. хеле реза мекунем. озир майда не бодрингорам барои мегирифтам. помидороре ина зиқ шидан помидора бодринг мекунам. дар куҷо туғри мегира мега. ҳозир
роз ина телефона меёра, смсҳои ҳамата мехонам. Бо боло бирав, бо хонда намеша, намедонам ака чӣ кор кунам ака. хай шумо ҷавоб додан бигиред, дӯстои азиз, маматеҷеке ҷавоб додан бигишона. Шумо медонед хай барои аму шумо ҷавоб додан бигиред, навомадагиёро хушомадед гуфтан бигиред ба навистан. хушомадед дӯстои азиз. раҳмат апаҷон эфир часпид гу часпид оз ё ки созад духтаро кӯягу ягонтат бинависед. И эфир мо чӯто кидат кадеста мора и дафа якай Тоҷикистонда ходок нест дар ҷаҳон меоя пашка. язна шумо мумкин спам рафсод. Дилноза салом дӯстон. Ва алайкум ассалом. ютуб ба шумо чанқа. мо агар мара пурсидани боши нав ду моҳ шида ҳамиҷаем. агар язнатона дидеста боше салом алайк кадан гиред. мо язнатона надидестем. кулуҷ метена баҷон. додем тона ба фикрам хоҳарҷон. салом ба ҳама. ва алайкум ассалом. дилноза сози бест метатон. ба фикрам додем дилнозада. додем бесте дӯстои азиз, дастгирии шумо пешравии мост. моро дастгирӣ кунед, мо ҳам ҳатман ки шуморо дастгирӣ мекунем. Аслан Назаров зан ҳастанд. хушомадед апаи Мариям. созен хубен, кӯдако хубан. И телефони мо камтара проблема дошт. якдигарта бахилӣ накунен, обуна шавен. Соз шид? Не охи соз нашидай. ака маънош ключте ами ключа буте ключи ами чира аминҷа ключ метем тона кӯина шумо кабута кедуам кабутак бишава ам хеле неке майму соз нашид озирам шавҳарам нест манижаҷон мана 400 кнетон зиқу мара ҳама мера чӣ кор кунем 400 зер кунем. нафаҳмидум куҷоро чӣ кор кунем апаҷон я бор дига бугу. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. лаззат хуш омадӣ хоҳарҷон. сози хубӣ пешравиё соз кору боро тинҷ. рости намефаҳмам ина яду касо смсаш номасай наомадестай барои чӣ намедонам. дӯстои азиз, силкҳои болоро удалит кунед, дар поён мондан бигиред. ҳамин таҷма ма билет мефурӯшад. чӣ хел кунем баъд мебирем. вай дадури чӣ медоза. агар ҳамиҷа бошӣ савол дода будӣ ма ҷавобта надода будам. 6 одам дар кор будаку. худоро шукр мо соз лаззат шумо созед хубе. саломатӣ соз кору боро нағз. ма иҷода чӣ кор кардани будам чӣ коре кардани будам. ина ёли ира қити хушкунам сметана рақити қаймоқ ма қаймоқ мегирам фақат. Билол ассалому алайкум созен ҳама каса. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ Билол Исмоилов. я дастгирӣ кунед бародаро апао обуна шавен. амбора додум та ма мегум ҳами каналҳои пухтупаз чӣ фарбеҳштон баъди канал кушодантон ҳар рӯз влоги ба маззатон. ҳар рӯзе мехӯрем.
касе бушава камен мона мешавам мега соз раҳмат лаззатапаҷон абаха додарҷон чӣ мегӯӣ? соз раҳмат лаззатапаҷон шумо созен хубен мега манижа алайкум салом апа шавед мо шумо дошидагием Билол. дӯстои азиз хушомадед як бори дигар лаззат шукронаи аъло соз шумо созед мегӯм хай Марьям ма бирам и ходок дер мешава бесагина ходок тайёр мешава уже тамом амёро қуш мекунем на блюшка дар ҷои ходок мешава иҷо мерӣ касе шава эфир биёя 10 канал кати дастгирӣ мекунем мега Билол беҳтарин нағз бошед манижаҷон раҳмат солеҳ ухелиҳоша биё нагӯ бадшон мебинам чӣ мегӯ он шавари ма чӣ мега машалло беҳтарин нағз бошед алҳамдулилло раҳмат созен аслан омин раҳмат лаззат апаҷон шумо ҳам ҳамчунин чӣ дама смсҳои он намеоӣ а мама апаҷон мега гирьяву хандаву о админка кае влогои бамазза кади почта кади отправить кунтон охи мо тамошо кунамам маззаша чашем бад класс ҷони гап нестай Марьям апаҷон дӯстои азиз хушомадед ҳама каса як бори дигар ина ма бирам я коса биёрам ёра ардараш кунам тайёр кардан бигирам ки яди кас тайёр нашидестай гуфта гирехта рафтестай ина дӯстои азиз кетчуп мерезам қаймоқ мерезам як ҷоя мекунам майла бахаҷон додарҷон рав ман ходока гирон мебарамтон лаззат мешава апаҷон аслан не надорам шукр доштум несту нобудш кардам мама теҷеке мега ку дастгирӣ кунед бародаро Билола ҷа фақат оли апоай апо ку дастгирӣ кунед апаву хоҳаро инҷа фақат апаву хоҳароай хушомадед дӯстои азиз як бори дигар ҳаматон салом Марьям созен хубен чӣ ҳол дорен мега Аслан Назаров видеоклипро салом алейкум ва алейкум басалом хушомадӣ додар марҳамат лайкамонай боло бигзар ва алейкум салом мега Билол салом апаҷон ва алейкум басалом хушомадӣ додар сози хубӣ пешравиҳо чӣ хело ягон соат рафтакта ё нарафтакта салом хоҳарҷон шумо шукр чӣ ҳол дорен 19 лайк биқабрад меҳмон шавед обуна шавед салом хоҳарҷон шукр чӣ ҳол доред бачаҳо дуруст ми мега Марьям китоби зиндагӣ манижа салом хушомадед акаи видео Билол касе шава ман мешам салом алейкум мега Муҳаммад Юсуф Шарипов ва алейкум басалом хушомадӣ хоҳарҷон сози хуби кӯдако созан шукронаи Аллоҳ кӯдакои ма созан лаззат ма дар шумо ҳастум обуна хоҳарҷон тамошо мекунам фақат лайкам мемонам мега Муҳаммад даҳм лайк раҳмат барои лайк кане ҳастай дастгирӣ мекардагиҳо ҳастай оҳо 999 шудум ки тез мешава Марьям махта тоқаим бача не иҷода бача ҳастай ина Билол ҳастай бо ина видеоклипро омад бо ина дарнес омад не ё бачаан
неҷа шавҳари ман астае смсо шумо дарафтаистае Солеҳ Ҷураев касе дидеста боша ман надидестамша апаҳо дастгирӣ кунед мега видео беҳтарин занҳо ин занҳои тоҷики худ монанд мега маматеҷаке шумо рӯзда эфир кунед шабда мекунед ман шабда наметонам дуромада эфир рост мега мешавад шумо пурсем маймоа мешава омадяй қариб хайқа кадем қариб 400 расондем апаҷони қандам Шарипов хуш омадед созен хубен манижа созӣ мега видеоклипро салом апай лаззат мега дарнес маматеҷаке аслан ҳамин рӯз карда будум рӯзона Билол тез мегум 1000 мегум лаззат 12 кас дроен дастгирӣ кунен я лайк монен мега лаззат лолаҷоном чашми бадзадаи шумо аввалин буден и интизорӣ мекушӣ як бор отписатся кун айсар подписатся кун соз мешавад ҷон алҳамдулиллоҳ соз акаи видеоклипро аз шумо пурсем Билол иншолло шидум 1000 агар нагрезан ҳо нагрезан топага ждатко апаҷон 9 кас дар корай 8 кас дар корай 900 шавум апаҷон эълон ку дастгирӣ кунанд видеоклипро ина марҳамат я дастгирӣ кунед 900 шава қариб 1000 шуда ва ина мамат модари тоҷик омад хуш омадӣ салом салом ва алайкум басалом хуш омадӣ эфирта тамом кардӣ инами кира додарта моай чӣ гирифта натонисодем смсо шумода номадеста через кадем моро да конкурс мондак на секрет монамики гамбургер мекунем апа гуфтам ку биё секрета ба гап мезанам апашка тез куш кам овош буромадестай мекунам иншоалло алайкум салом хуш омадед апаҷон Солеҳ дароен дастгирӣ кунед Солеҳ шавҳари майда шумо ба фикрум обуна шидагӣ яй аслан ана тез мегирам шак тамом ходокои и аёдум буромада ку дӯстои азиз ма сосискаро бинён накардам ҳозир ма плитаи чиро монум сковородка мамонам бо омада далш мехонам дастгирӣ кунед бародаро зангулаша фаромӯш накунед аслан назаров мега Марьям созен видеоклипро дастгирӣ кунед бинем видеоклипро я чӣ кунам ая лавҳамата закрепит мекунам 2-3 минутӣ обуна шавед дӯстои азиз дарнес апай булудама то охира насиб дастгирӣ мекунам раҳмат додарҷон барои дастгириётон срочно дроен мега манижа егид ассалому алайкум ва алайкум басалом хуш омадӣ ҷиян ина клюшта додум созен хубен тинҷанама каса иншоалло шукронаи аллоҳ мо созем худат созӣ калид додум та ина бинависаку ҷиян егид хуш омадӣ созӣ мега видеоклипро канали апашкаи Марьям бирен ку ошай аслана егид салом ба канали ман обуна шудагӣ ҳастӣ дӯстои азиз нами видеоклипро да касе обуна нест обуна шавад бо яктаи дига закрепит мекунам хоҳиш мекунам ай боло силкотона удалед кунед дӯстои азиз фирдавс алҳамдулиллоҳ соз худат сози хуби брат мега егид махай ҳамаша хеле чӣ кунам ба корча сурох кардан бигирам шона тайёр кардан бигирам то на гӯш нашидед 7 кас дар кораи роика егид видеоклипро мега 7 кас дар кораи роика егид шукрсоз кадом мешава як камен мона ба 10 канал мешамаш о ина ягид мега касе бушава як камен мона ба 10 канал мешам чӣ мефоратона бо марҳамат касе да 10 подписчик дар корай сразу ба як подписка як
як 10 бигӣ мегам ком хеле турист привет ва привет турист сози хубӣ 21 лайк бақа будачи шаҳртӯз хуш омадиду дар сози хубӣ пешравиҳо чӣ хеле охи консерт премьера дошти ба фикро консертҳо чӣ хеле рафтесте консертҳо касе шида боша ина дар видеоклипро нашида боша марҳамат бишед ма я силка яти дигата закрепит кунам 2 минут 3 минути ҳар яктата бумонам якдигарро дастгирӣ кунем привет турист брат хидмам одам гуфтеста ягин мега фирдавс брат хидмам одам гуфтеста 900 шавум брат ягид аслан привет мега умеди орзу 22 лайк хуш омади умеди орзу додар сози хубӣ камнамои намиёи эфирои мо видеомо намиёи қаҳр кадиай мо кадом мемона камин мешам дар нест бале апаҷон ай шумо соат омад хай омада боша соз ман ба 11 канал мешам ина ягид 10 гуфтеси ина иш 11 мега марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед ассалому алайкум апай манижа созин хубе иншолло шукронаи алло мо соз шумо созе камнамо шиди намиёи вақто бародар 11 канал дорум кадоме ба чанд каналаш обуна шид манам мешам ба ҳамуққа каналам мега турист ҳами канали мара дастгирӣ кунен озина баъди канали шуморо мемонам хоҳарҷон аслан назаров фирдавс ба каналот бишохи мара мешамад лаззат ина силка мондеста якдигарта дастгирӣ мекунед ака ягид камин мемонам ку мега манижа я одам дар корай бишава озӣ ягид брат ҳаму 10 каналат кати биша 7 кас руст шудам алайкум салом хуш омадед акаҷон умед мега манижа хуш бошед апаҷоном энергия апаҷон куҷо қаҳр коро бисёр апаҷон фаҳмо аслан шавед мега турист акай аслан шудам шавен вай додарҷон вай апа аслан апа фирдавс як камен мон мешам не ки ҳозир не ягон соат пас мешам брат апашка ай мара закрепит ки майлаш додарҷонина наомадиои аялава я ҳаматат закрепит мекунам манижа ай сар камен мон мега ягид алҳамдулилло созем раҳмат апаҷон манижа иншолло хабар мегирам апаҷон раҳмат умед закрепит ки ина хайбиё туриста закрепит кунем ина дӯстои азиз туриста закрепит кардем обуна шавед дастгирӣ мекунатона ина умед мега бишед мешам ман обуна шудам хай худо нигаҳбонатон бошад апаҷоном иншалло бо меом майлаш хуш омадӣ манижа бо биё хоҳарҷон ҳамиҷакодемо 1-2 соат 3 соат чақчақ мекунем баъди ходок подок тайёр шидан ака ягид созен сароен чӣ ба дига хабар нагирифтесен мега дар нест хуш бошен манижа дар нест апаҷон блуда номи аслан номи мардакӣ ҳаст барои ҳамо ака гуфтам о рост умеди орзу шидам мега модари тоҷик дӯстоня дастгирӣ кунед мега закия манижа сози хубӣ иншалло нав дидамад умед мега манижа хоҳарҷон турист 426 зангулашка коммент тамом карда шидам ана ки 11 каналат кати биё бача ёча мега видеоклипро турист обуна шудум бо зангулаш 145 шидам дар нест алҳамдулилло соз худи сози хуби брат нав дидестам каналтаку дар нест бишав модари тоҷик ҳазор раҳмат мон силката рамазон про салом ваалайкум басалом рамазон про кулуч ҳаймиҳо кулуч ҳай шида ходок не ина сескора бирён кунав ба канали дӯстои азиз хуш омадед ама каса як бори дига ма ира медозум миём давида када ассалому алайкум азамат султанев ваалайкум басалом хуш омадид додар
як бори дига ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. Ай каша нахондам бахшиши зиёд, ма сасикора бирён кунам, гуфтам якдигарта дастгирӣ кунед. Ай ма ҳами 15 нафар 10 нафарат дуроен подписатсия кунед. Ина ҳама каса якдигарта дастгирӣ кунед. Ина туристама закрепит кардагим. Оли баъди 1-2 минут мегирам ша. Раҳмат акайуме шуморам ҳамчунин турист подписатсия кардам. Боз ангулаш мегам аматеҷеки умеди орзу майла хай апаҷон. Иншолло хабар мегирем видеотона. Хуш омади умед бесак охи чахчах кунед. Агар касе ҳамҷо Солеҳ Ҷураева дидеса боша шавҳари май ҳамун силкамон Солеҳ ба канали ма обуна шавед. Аслан мега Аллоҳ ёру мададгор шумо бошад дӯстон. Раҳмат. Турист мада 11 канал кати боша 7 кас дар корай. Азамат 30 обуна шидум. Саломату сарбаланду муваффақ бошед манижа мега. Апай Закия чанд каналет кати боша ма 11 аккаунт дорум. Чанд таи канали одам дромварди ҳама медром то 11 та. Егид раҳмат мега. Ина туриста бошед дӯстои азиз. Илтимос силкои болоро удалит кунед дӯсто. Мода зарар доштай. Як бори дига ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. Ин сасискорама бирён када овардам. Раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. Раҳмат барои дастгириётон. Якдигарта дастгирӣ кунед. Ина як туриста удалит мекунам айҷа. Силкаи маматеҷаке просто силкатона партоед, шуморо закрепит кунам. Турист ма мешавам ози то 2 канала пага бо 2 тели дига ҳам мешавам. Ози бошам. Мамади Рамазон про обуна шавжиду. Ина маматеҷаке якум омадаги амира закрепит кунам. Марҳамат дӯстои азиз. Дастгирӣ мекунем маматеҷакера. Шуморо дастгирӣ мекуна. Моро фақат дастгирӣ мекуна. Шумоам дастгирӣ кунед. Иншоллоҳ ки шуморам дастгирӣ мекуна. Ина дӯстои азиз худо ка аялав тайёр карда додам мегирамтона. Марҳамат. Манам ҳамхелиро дӯст медорам. Хеле мешакам болову поёнашта хушрӯ када. лек дигарошкати нестам ог мешам, не ки шуморам бояд мада одам дуроле мешед ё не дугона теҷаке силка мемона. Рамазон про силка мемона. Дӯстои азиз ай боло силкотона уд кунед. Апаҷон тенҷен мара пурсидеса бошед о тенҷ мазамат шумо созем пешравиё чӣ халай маматеҷаке мада и силкатон ҳаст мега Рамазон про 384 Рамазон про шидум шавен мега турист. Раҳмат Рамазон 384 омӯзгор бошен обуна. куҷода иҷоявон омӯзгор омад. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. силкои болотона удалит кунед. ма 2 сосиска медозам барое ки кӯдакои ма нағз мебинанд. сосиска дора барои амоинай хеле медозам. як камтарак салати сабзигӣ медозам. камтарак баъд камтарак бодринг. намак кадагӣ набудам. чӣ хеле ки медонед ман намак накадагӣ будам. намак ман навардам ози меёрам. анай хеле намак мекунем ша бо
камтарак я сосискаи дигаша медозум иҷа дӯстои азиз. бод помидорро медозум, намак мекунам, ана бои камтарак сабзи медозум намехел. дӯстои азиз, ходокҳои мо қариб тайёр шид бугем. ҳозир дар болои пилтаям мемонам. ина хеле як гарм мекунам дар сковородкаи холӣ. дӯстои азиз, марҳамат карда силкаҳои болоро удалит кунед. бо ай поён мондан бигиред. ман шуморо дастгирӣ мекунам, шумо маро дастгирӣ кунед. хуш омадед як бори дигар. инак марҳамат касе дар маматиҷаке нестай, обуна шавед. хеле влогҳои хуб дора, влог дора. дастгирӣ кунед, дастгирӣ мекунад то наи ҳама ҷиҳат. марҳамат, дастгирӣ мекунем апамона. кӯдакоша нишон медиҳад. касе дар ғарибия кӯдакоро ёд кардагӣ, марҳамат карда дуроед канали апамона дастгирӣ кунед. ҳозир 1 минут пас боира ягон силка ягонтаи дига закрипид мекунам. дӯстои азиз, эй мама, удалит кади ку силката? худуд модари тоҷик апаҷон, мон силката шуморо закрипид кунам. ҳозирашта мазиқ подписчиком кам дастгирӣ кунед. аслан назаров хоҳарҷон мега ки ҳозирашта зиқ. инай модари тоҷика закрипид мекунам. дӯстои азиз, касе обуна нест, обуна шава. канали беҳтарин влог виай. марҳамат дӯстои азиз, иҷа хоҳаро, акаҳо, додаро, марҳамат дастгирӣ мекунем модармона. фақат эфирш барои шумо ҳечи намерея, подписатсия кунед бо зангулачаш нахел мекунем. хай дӯстои азиз, ҳозир дар сковородкаи холӣ мемонам, яач мекунам. кокус музик. Ассалому алайкум. Лайк ҳатман монед. ку 60 лайк шиданаш дар корай набоша қавра мекана пай админка. хуш омадид додар маъруф. ман добавит кунам, гуфтам та чӣ кор кардам та. Фатима. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. созен хубен иншалло. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ Фатима. ина мондум чандта моном. як бор дига бумон модари тоҷик. читона силкатона ки ман чайна удалит кардамша. дӯстои азиз, хуш омадед як бори дигар ҳама каса. рост мега нами касе ина модари тоҷик закрипид кардам силкатона. марҳамат модари тоҷика дастгирӣ мекунем. худохӯрӣ мерем ҳама каса. худохӯрӣ меоед. баъди худок насиб боша чӣ хӯрӣ меоед. чӣ меган гамбург. хуш бошед апаҷонум. хуш омадед як бори дигар. ман ҳам мехоҳам подписчиком зиёд шавад. хоҳарҷон, агар бихоҳӣ подписчикот зиёд шавад, дар эфиро иштирок ку. ҳатман ки дар ягон ҷо чӣ ку спонсор шав. мо спонсор шудем барои вай подписчикои мои қак зиёдтарак шидай. сосиска канадиска. намедонам чӣ надиска. сосискаи баҳораи тоҷикистон агар будонед, баҳораи ҳалол нависагай. ман ҳамун маъқулай, ман мурғия яй ҳамун мегирам бисёр. дигош қа маъқул нестай ман. шукрон тиҷе. салому алайкум. ва алайкум басалом. хуш омадӣ хоҳарҷон. ина кулушта додам. ман блогер нестам апаҷонум. хайҷ гап не, ҳама кабутакай кабутак бугар. акай маъруф силкамо мега беҳтарин дастгирӣ кунед апаи админкая. ина раҳмат додар маъруф, хуш омадӣ. дастгирӣ кунед. ҳар рӯзои чоршанбе якшанбе биёед. ман ҳами ҳарчи мепазам дар эфир якҷоя мехӯрем.
мара дастгирӣ кунед, я планои ютуба буд кунем охе. ман метавоним модари тоҷик 2 кас намерасад дар конкурс, ҳар думони ҳамун 2 кас ина модари тоҷик қати ман натиҷа ки 2 кас нарасидеста, биёед ҳардутон мешем, шумоам моам баъде ки гирехтан ба эфиро якдигар монда медурем, алам када мешинем. Ки шавад мешавам, ки чандта канал кати дастгирӣ мекунад, ман 2 баробар зиёд кати дастгирӣ мекунам. 30 канал дорум мегаина маъруф. Закия Дӯстония дастгирӣ кунед. Ина модари тоҷика марҳамат, касе обуна шидагӣ нест, обуна шава, я 2 минут пас бо канали ягонтаи дигата закрепид мекунам. Дӯстои азиз, хуш омадед ҳама каса. ҳозир ина эра мекунам, меша тайёр. Насиб боша навбати гамбургер меша. дӯстои азиз, раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Ма гамбургерда бо пиёз шанавардам. Ма ирӯз чӣ балоям задай? Ҳада шидам. Маъруфҷон салом алейкум мега азамат. Иҷо ки як кас омада ман надидам. Шукур умису. Абдулло Камандир, ҳамада салом. Ва алейкум басалом, хуш омадед додар. Ина румису надидамта. Сози хуби пешравиё соз. Чӣ кор када гаштӣ? Пешравӣ ҳаст ё пасравӣ? Бародарои исломиам Рамазон Про меҳмон шудум. Бародари исломиам Рамазон Про меҳмон шудум мегаам. Маматаҷеки оли бо баъди и конкурс бо меша ваишта мешем мегем. Хай кӯҳози ма кӯҳози ма ишта бирам ку чанд мешавам? Ассалом 28 лай. Ассалому алейкум Нозинҷон, хуш омадӣ додар. Сози хуби пешравиё соз. Кӯҳози ишта ма бишам кӯя. Хай агар шумо розӣ нашидеста боша шавҳаротон, бо ушта ба мебинам ку чанд кас мегиреза, чанд кас мемона, бо ма шумода мегӯм. Мана кия хоҳари мо омад сабр. Хуш омадӣ хоҳар. Сози хубӣ. Киси канал дора. Муҳаммадҷони салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ва алейкум басалом Муҳаммадҷони, хуш омадед. Шукронаи Аллоҳи меҳрубон созем. Апаҷонай шумо пурсем. Шукронаи Аллоҳ моам созем гаштем ами подписчик ҷамъ када. Ассалому алейкум. Салом созен апа фарзандо созан. Хуш омадӣ Сумайя Осия. Шукронаи Аллоҳ созан. Шумо созед? Кӯдако созан? Ина бигирав шид каментка зиёдиш кати шам. Дар 4 одам обуна шидам. Дар 4 одам обуна шида ина аслан. Хоҳарҷон бумон силката ина мамара чӣ меай модари тоҷика чӣ мекунем? Ай шуморо мемонем аслан. Агар не шумо бо силка монда наметонед, наметонисед. Ёд гирифтед? Чанд канал дорӣ? Музик мега чанд канал дорӣ? Маъруф шуморо мепурса. Агар бошед амиҷа апаҷон пешравӣ хоҳонам апаҷон. Худо ҳама вақт соз бошен. Раҳмат додар нозим. Дарни то и рӯз шава комент кунам, ма 2 баробар мегардонам. Ина маъруф мега касе меҳмон будам шидам. Касе меҳмон гуфт шидам мега ина Фотима. Ина ака канали и хоҳармона закрепид мекунем. Дӯстои азиз, я дастгирӣ кунед ами хоҳара. Шумо агар дастгирӣ накунед, ҳеҷ ке моро дастгирӣ намекуна. Ай дига миллатон, яъни ҳар кас ҳамватани худша дастгирӣ мекунад. Ай дига ватангиҳо моро дастгирӣ намекунанд. Ина аслан намондум. Марҳамат, обуна шавед дӯстои азиз. Дар иҷа мо як канали дига дорем, Фара ТВ. ҳозир бачаи ма дар канал надромадестай, шум дромадестай, вай намедонам монда натонистам, ма закрепид када натонистам. Вая 146 гамес шидам. Ана акун шумо ба канали ман обуна шавед. Ина силкаи закрепид кадагим да обуна шавед. Дӯстои азиз, силкаи болоро удалед кунед. Об 6 канал дорум, 30 каналташ нав дател дуромадам логун паролаш.
Дая телефон намеша мегам ку маруф додар. Омадам мега сабр. Мардам шавен ай 451 наҷумбидест моли. Модари тоҷик мега мардам бишавен ай 451 наҷумбидест. Бишена модари тоҷик да. Алекс незнакомый. Хуш омадӣ Алекс. Агар тоҷик бошӣ хуш омадӣ. Узбек бошӣ хуш келипсиз. Урус бошӣ добро пожаловать. Сабр сабр. Аслан 45 шидам шав братам. Маруф додар вай занай. Мешатона. Ячи монед. Ана лола. Салом ба ҳама. Аллоҳ нигаҳбонатон апаҷон. Бестаго хоҳарҷон Фотима. Иқа чақчақ кунем. Раҳмат барои омадагӣ, барои дастгирӣ кардагитон. Местодед то охира чақчақ мекардем. Мо гамбургер мекунем насиб боша. Мо ай Тоҷикистон, шумо дар Немхеле ҳарчи мепазем, шумо ба фикрам ҳаматон дар Россияе. Сабрҷуне навдиду месеместа мега. Учаи лола созин апаҷоном мега. Лайк мондам. Раҳмат. Ма шумо да клуж ина клуж додумтона силкатона монед дастгирӣ мекуна. Силкатона монед дастгирӣ мекуна. Дӯстои азиз лайк монед ҳатман. Чанд кас омад рафт 92 та лайк шидай дӯстои азиз. Марҳамат дӯста чӣ ба ман бо силкаҳои даромада наметавонам апа. Инаи исни клуж биҷиғ меша дуромада. Сабр силка мондест ай сабр. Апаҷон ман хело ши тамошо дорам. Ай сар шави эфир просто навистам. Раҳмат. Сабр сабр комментария бисёр аю. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар ҳама каса лайка монед. Касе лайки эфира намондай. Ина дӯстои азизи ходокомона бурда дар сковородкаи чия гарман мекунем. Тамом мехӯрем вақти хӯрдан шидай. Ай дими мазволакои чим расида ужевая тунук пунук кунам сос кунам тоғри кунам ша. Баъд ҳамиҷада бо чақчақ кардан мегирем. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар силкои болора. Раҳмати калом ба ҳама. Худоҳофиз. Бесагохи додар дар нест. То ба ҳама дашидам ҳеҷ кас нашид. Мама теҷеке касе дашиди будро баъд ями эфире як комментария мон як рӯз бест. Диди ки он наомад комментария намон значит баъд писаться кая мода. Хеле ози дарав маълум намеша бисёрош. Мамам хеле эфирода бирамай ман наоборот кам меша. Ин незнакомец. Клуж битем ку ин незнакомецтан. Ба фикрами русай. Мардам ки да шаҳри Москвай. Иҷа бисёр ку ходок шид. Ина шид ина. Ходокомон шид тайёр шид. Тамом. Баха. Ходокоро тайёр кардем. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дига ҳама касай ҳама буромада рафт ку ина ходокомон тайёр шид. Ман иҷаро тоза кунам бо хамири чиро бикунам. Гамбургера бикунам. Барнома теҷи салом алейк. Ва алейкум басалом. Дер кади ку додар. Хуш омадӣ. Клуш додум. Дер накади хайр. Хуш омадӣ. Ҳозирам дер нестай. Марҳамат дӯстота файрокам маша. Не тоҷикам. Тоҷик бошӣ баъд чуба. Ному дурусти охо бароям тоҷик бошӣ баъд салом мегуфти охо салом та надидем охо додар. Ки мехра ходокотона. Ки мехра ходокотона. Шукронаи худо. Буд шид чи не солеҳ нестай кор. Ма ай моҳи мард ай бекор. Солеҳ нестай кор май. Анаму солеҳа касе дидаша боша ва шавҳари май нав сар кардем додар биё оли. Ай куҷоз ина иҷа чӣ мекунем? Гамбургер мекунем. Насиб боша. Нав ходо кашидем. Дита чӣ мекунем? баъди эфир коммент монед ҳатман ина касе дайнаи
аслан нашидагӣ марҳамат бишавад. Дӯстои азиз, касе лайка намонда, лайка бимона. Марҳамат. Гуфтум салом, значит номадай додар. Значит номадай. Барои чӣ ки ҳамҷа яду одами дигам номадест. Ассалому алайкум ба ҳама мега. Ина падари май. Спонсор шидам модари тоҷик. Охираш договор кардам шавҳара. Салому алайкум ба ҳама. Инами Олимҷон Амроев, падари май. Дӯстои азиз, ва алайкум басалом. Хуш омадед таҷон. Фотима апа силкаро икнен апаш. Мондум апаҷон лайка. Раҳмат хоҳарҷон. Фарқ надора кор боша. Шидакай солеҳ мега. Лайка шапалоқ шап кунед. Сарш то бухра. Сарш то бухра. Хеста бивора бисёр шида. Дӯстои азиз, майли хайр, нағз монед. Хорошо стрима ваша. Раҳмат. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Бод биё худокотона дар пеши камера монед. Ҳамӣ мебинемшон. Авқотпазӣ дар хотирмон мебурӯяд. ин ёро тайёр кардесам ку худокора. Ёро бимонам 10 минут оз бо дам бигира барои дамак шиданшон. Бо ва ёро нишон метем насиб боша. Хатича Светована паймо омад. Хуш омадӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ва алайкум басалом. Ина клюшта бутем ки шавҳарам бе ключай нашидестай. Идаф дур омада натонисай. 25 лайк. Раҳмат барои лайк. Марҳамат дӯстои азиз, лайка бимонед. Ма блогер нестам апаҷон. Ма майлашо Фотима ҳеҷ гап надора, ключ ҳеҷ гап надора. Регистратсия дорум, патент буд шидай. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракоту мега. Ма очаи лола. Ман хоҳар не ба фикрам. Хай ман 27 сола мешам. Очаи лола бошад, на 27 сола мешам. Аку шуморо наметавонам. Агар апа бошад, апаҷон. Хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар смсои касе наомадеста боша, бахшиши зиёд. Яду одам наомадестай. Лайк эфира бумонед. Ай боло бигзаред дӯстои азиз. ҳоли ҳамиҷа ҳам обунашавакай, ҳам тайёркунак. Ман 45 сола. Беҳтарин апаҷон 45 сола бошед. Беҳтарин. Ба шумо бурдбориҳо. Ман нами 6та чӣ мекунам? Ба сай иша як нонак мекунам дӯстои азиз. 6та охир мекунам. Гамбургер бугум 6та мекунам. Ман 37 сола апа мешам. Ман медонам апаи шумора, апаи Хатича Светок. У дафъа омадаги будед, медонам. Бароям гуфтам соз шидед, охир гирифтон соз шид. Чӣ хӯрдед, доруён нахӯрдед? Марҳамат дӯстои азиз. Анака бо най закияра бо чӣ мекунам? Закрепид мекунам дӯстои азиз. Марҳамат якдигарро дастгирӣ мекунем. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Моро дастгирӣ мекунед. Ина касе дар инами закияам шидагӣ нестай. Ҳатман обуна шавед. Касе лайка мона. Марҳамат худохорӣ. Шӯхӣ дорам ҷони апа ки бухандениқа. Фаҳмо. Апай лола, ма дина влогтона тамошо кардам. Духтарчатон молодец, красавица. Шумо да апай лола, очаи лола дар чиана ва ё гориёро дина нишон дода будам ба фикрам. Ё ки уҷа бо дигар кас. Ай ҳамаро тамошо мекунам, ба ардарашон мекунам. Апаҷон Хатича мада шавен мешамтон. Апамон чӣ надора? Канал дора чун? Ку силкатон намонед апаҷон, агар канал дошта бошед. Ин яера рӯшона мепӯшонам иҷа. Ҷон. Биё маваши.
дӯстои азиз, як бори дигар ҳама каса хуш омадед. Духтари мо омад, духтари майдаки оча кад, ӯро бурда дар пеши ақпош монду. Як бори дигар Фаризай омад агнамиҷа. беҳтарин соле ки дастгирӣ мекунед, ғарибора мефаҳмам, агар бекоран ягон тоҷик беҳад зиқ мешавам. Ҳамин хеле ай касе шава камен монам мешавам, мега айна очаи лола. Фаризай наметонам силка канал роӣ кардан нав ҳами қаша ёд гирифтам. Дуроинаи дуриси ина тамошо дори мара ина паделитсара меджиқи, ина копира од мебурои, копира од мекунӣ, меои навистанда ина медурои, ина иҷа меджиқи, уже худаш мепартои хоҳарҷон, инҷаро меджиқи, вставид мебурои, мемонӣ, роӣ мекунӣ, тамом. Ягон кор нестай силкамонӣ. наметонам силкаи канал монда. Занҳо, агар хоҳен дандонатон сафеду хушрӯ шавад, дуроен канали майнам апам дина чӣ кадак мо дуромадем каналшон. хеле канали беҳтарин, дуроед марҳамат. ва модари тоҷик созен, мега шукрон. Зинда бошен акая, дастгирӣ кунен иншаллоҳ. Модари тоҷик мега механда. Товрист шидамта. Закияҷон шидам подписаться. Марҳамат динамик закрепит кадагид кати обуна шавед. Аяллав ҳамата закрепит мекунам дӯстои азиз. Ман да казан 22 сол шуд. Беҳтарин. Тоҷикистон намеед охи боду ҳавошам хушрӯ шудае ки баҳорак шидае. Майла кай соле. Сози шукрон мега модари тоҷик. Раҳмат машудам шидам. Машумода шидам. Турист шидам ман подписаться. Худоко тамом шудам. Бургер мехӯрем ава лайк монем. Соз апаҷони модари тоҷик. Салом, хуш омадӣ апаҷон. Нилуфар, ваалайкум басалом. Созен хубен, созан. Бачаҷон, духтарҷон созан. Инамҷа мо эфир кадестем. Чӣ хеле ки видео када роӣ кадам шумо да ина касе спонсор шида не ина омада пай Нилуфар худаш марҳамат бупурсед, ҷавоб метиҳатона. Дӯстои азиз, чӣ хеле ки гуфтум ина пай Нилуфар ду одам нарасидеста буд, агар оли наёфта боша марҳамат бупурсед, саволотонда ҷавоб метиҳа. раҳмат апаҷон хатича, мешамтон. салом арзанда, ба канали ман обуна шавед. Рамазон пулошида. Шукр, ҳама хуб, шумо низ хуб. Шукронаи худо мо ҳам хуб апаҷон. Келимпочо чина язнара блок карди, кор тамом шид. Пула гирифтум аку блок партофтум ша. Намедонам охе чӣ пухтастем. Иҷа гамбургер пухтастем, ина ходокомона пухта шидем апаҷон. Ина ходок када шидем, ака гамбургер пухтастем. охе чӣ нашидестай, намедонам чӣ хел кунам ки вурай блок бурорам, натонисам. салом арзанда мега маматеҷики мафтуна Питер. Салом алейк. Ваалайкум басалом. хуш омадӣ хоҳар. сози хуби пешравиҳои канал чӣ хеле созай? Подписчикоро ҳазор кади ё не охе? анака барои бургермони помидор хушрӯ када кулула када реза кунем. Зурку как раз ужин ҳичи набуд. роӣ кунем тона ба почтаи қак. Шумо дам хуҷам. мо да душанбе ина мехе 6 шая хушрӯ када бигирам. иҷа 6 мекунам гуфтум ку. арзанда чӣ хел номератона ёбам? Номроша гуфтум ку шумо да май дар кор боша метентона апаҷон. ин агар худаш мумкин боша, агар блок через ком мегирем ё ай настройкаи тел. ман худам қа намефаҳмам, бачама гуфтум охи ӯи телефона бигира, вой одамо смс навистестиям барои аму ак дафи дига мегирем шуда. шаваку аҷоиб меша, савоба мегиред. ина помидоро менам хеле чӣ хеле ки дидед кулула реза кадем шона. хайш камтар ғавсар омадай. бигирам да инаи болои помидоро бо бодрингорам реза кунам хеле гирд.
Закия, чоро акван дори обши. Ина номрошона навистан касе дар кораи марҳамат, касе спонсор шидания, ина пай арзанда, пай Нилуфар навис номроша марҳамат гирет скрин кне. Ма ба я телефон дига эфир кардестам, ба я телефон дига хондестам. Апаҷон ина телефон кади хондестам. И телефони асосие ки аму чӣ монай? Канал монай. Ӯ я телефон дига кади эфир кардестам. Чӣ дорум мешава чоракван? Ака я телефон да чоракван меша. Ҳамхали меган. Раҳмат апаҷон Хатича. Дӯстои азиз, ина касе чизе хоҳиш дорад буга дафъи дига дар эфир рӯзи чоршанбе иншоалло ки ҳамуро тайёр мекунем. Салом апай Нилуфар, Россия омаданӣ нестен? Не, ба телефон съёмка кардестем. Камера надорем озирашта. Ҳамиқа басай ба фикрам бодрингам. Анака сирам я бало када. Шурӯъ када реза кадан дар кор. Майда кадан. Супер здоровья. Салом. Валейкум ва салом. Хуш омадӣ. Ина кулушта додум. Хай биё дахтакати бишен. Мега бозангула чаш. Акай Солеҳ хапай чи барое ки акай Солеҳ ман натонистам май блог бироварда. Ӯ дафъ клюша гирифтам, и дафъ наметонам. Ӯ навистесай, мада наомадесай, ҳамада рафтесай, мада намеояд. Барои мо акай Солеҳ хапай. Хаб нестай ба шумо бинависа, шумода рафтесай, мада намеояд. Ма тоқа дида натонистам акай Солеҳта. Хатича силкамонин, Мафтуна Питер бишамада видеоклипро мега тури саломат бошеда пай Хатича. Салом, ҳастам видеоклип. Мафтуна Питер мега Хатича Светок. Мафтуна ман намефаҳмам силкаша чӣ хеяй. Апаҷон ози ина бе ман нишон метем то ина хай сироро боли мени буридум. Кӯдакои махай намехӯранд сиру. Ба ҳар ҳол ина буридумшон. Дуташ мехӯрад, дуташ не. Хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. Ина апаҷон Хатича нигоҳ кун. Инами видеотон я видеотон медроед, ина паделица меброя меҷиқед, копировать мекунеча. Ана миёед иҷа. Ина омадед. Ина иҷара меҷиқед, вставид меброя мемонед, ина равон мекунед. Тамом силкатона мондагӣ меша. Марҳамат дӯстои азиз, якдигарта дастгирӣ кунед, морам дастгирӣ кунед, силкаҳои болоро удалит кардан бигиред. Хуш омадед як бори дига ҳамакаса. Ина гузашт я вақтиш майра ози листма биёру мира бумонам да тафдон. Дӯстони азиз, як бори дигар ҳама каса хуш омадед. Не хел мекунем. Хаяз бо дам мекунану. Ба ҳар ҳол хай бургерай бугем. Туф кунемша беҳрӯз ман подписчу шудам мегад. Хатича Светок.
касе подписаться кадед, касе дая комментарий мунед, шумо да мешаванд иншолло. акай соле да паноҳи алло баъди эфир занг занака. баъди эфир занг бизан шайнаи додар монда. раҳмат камин мунед, манам даромада шумова мешам. мавҷи шарипов ки шавад мешам мега. дӯстои азиз, касе лайка намудай, марҳамат лайка бимонед. лайка ҳозирам 50 нашидай ку ҳар дафъ 60 мешид. дӯстои азиз, ай номи додарам барноматеҷе, хуш омадед. лайка монед. дӯстои азиз, шумо моро дастгирӣ кунед, мо шуморо дастгирӣ мекунем. турист ҳами чита кира бумонам чиша силкаша закияро мондем. апай мафтуна чито намонед, закрепит кунам шуморо. силкато намонед, закрепит кунам тоно. як бори дига ҳама каса хуш омадед. беҳрӯҷон раҳмат, апаҷон хатича. дӯстои азиз, мехалият тухма бигирам дар ошони қайб бушакам. хуш омадед. ман лайк медаром, мебонам, подписаться мешам. чӣ хел комментария мебонанд, дар куҷо намефаҳмам комментария фаҳмонед ман ки ман аз и хел корҳо пиёда. ина агар рафтеста боша ами ина медуроед, инаи баъди ина ягон видеои мо будроед, агар ина например ами видеои мо будроед, ҳамун телефонтонда меброя чи мо тупед када иста боша. ина иҷа комментариёш меброя, гоҳташ ай поён ай мерави ба ина комментария, астави комментария медуроед, ина хеле ягон чи менависед, баъд равон мекунед, тамом худаш меша комментария. дастгирӣ кунед бародаро, зангулаша фаромӯш накунед. 5 кас дар корай, мега видеоклипро. турист ма ҳастам, шумо да мега модари тоҷик. турист апай хатича, шумо нав сар кардед кора. дастгирӣ бо 12 канал кадоме хоҳиш дорад роя коммент бона. на модари тоҷик да бушед, ами ай 451 бигзара. уже 2 моҳай 451 ай. ай рӯзе ки ма медонам ша 451 намегзара. чамангул ёрова, салом алейк акам барноматеҷе. ва алайкум басалом, хуш омадед. раҳмат барои акат, марҳамат лайкамон. бародаро кадоми номард грехт. мафтуна питер шидам. чамангул бишен. хаб ёина азамат султанефа як закрепит кунем. касе нашида бишава. марҳамат дӯстои азиз, силкои болоро удалит кунед, лайка зер кунед. марҳамат хоҳиш дошта бошед занг бизанед. айма ях карда хунукиҳо 15 градус ина ях хунукшида меган амҷа.
тестҳои психологӣ. Салом апа, ба камераи алоҳида сёмка дорӣ? Чӣ программа боша? Ваалайкум басалом. тестҳои психологӣ сари видеои шуморо тамошо кардам. Ячира фаҳмидам аниқша. ҳо ба телефон сёмка дорум додар, ба дига телефон. Салом алейк. Ваалайкум басаломи манучар ба фикрам ай номи барада омадагиай барнома теҷе. Хушомадед. Салом апа, ба камераи алоҳида сёмка дорӣ? Чӣ программа боша? Додарҷони нами болоштаи қак ба англисӣ буромадагиай ку программа. ҳози дар кор бошата, ҳози инамира чӣ кунам? Нависта рӯй мекунам та. Мо байни хале чӣ дорем додар? Светак дорем. Аделна барои рӯшанӣ, агар рӯшанӣ хушрӯ бошад. Ходок тайёр шидай, акай барнома теҷе. ҳойна ходок тайёр шидагиай. Чиро тайёр кардестем? Бургерро тайёр кардестем. Ходок тайёрай. Тестҳои психологӣ чӣ дар кор? Номи программаи эфир кунӣ? ҳо, номи программаи ҳамин программаи моро мега. Чия мега? ҳози инамира чӣ кунам? Нависта рӯй мекунам. Ҳамхалия 5 минути дигам беста. Дӯстои азиз, номи ҳамин программаро бинависами додарда. Скачат куна. ина номи программа. Марҳамат. Ку закрепит ку азамат 1 лайк 32 зангула чаш кати шудам. Илтимос зангула кати обуна шавед то охира катитум. Дӯсти азиз, азамат шидум. Подписаться. Азамат. Ина касе ҳамин силкаи закрепида нашидагиай закрепит кардагим да обуна шавед. Ира мегирам на шаҳри Туз. Ай шуморо мемонам додар. О, ба як телефон эфир бодай бояти дигаш хундестай. Ҳо, амхали кадестам. ҳоли то 1000 шидан мона прямой кадан ма. Ура мардаки ма розӣ шид. Конкурсда иштирок мекунам. Биё якҷоя мешем. Мандам роик апа майлаш гап нестай. Шаҳри Туза закрепит мекунам. Касе обуна нест обуна шава. И ҷидовдов бисёр чизои чӣ дора. Туй, фақат туй. Касе да хурсандӣ мефура, марҳамат. Тарафҳои шаҳри Туз бурава. Ҳамоқа туе метия ки туриста Тоҷикистони брат. Тестҳои психологӣ. Мо да Тоҷикистонем. Агар ина мо да наомади, якум бор омадестем. Мо да Тоҷикистонем додар. Ина мо ай Тоҷикистон прямои эфир кардестем. Мама розиш каде мега ина апамон язнамона розӣ кадай. Дӯстои азиз, ина мо мегӯяд ки намешай хале. Меша, охи ҳама кор меша. ҷа кулчамонам тайёр кунем я нони кулчагимонам тайёр кунем. Баъд чиёмона тайёр мекунем? Чӣ меган? Фарша охи котлетҳоро тайёр намекунем. Вайфай дорем? Ҳо, вайфай дорем. Админка чида канали ма кам меҳмон мешавӣ. Медурам байдота медурам мебинам лайк мемонам комент мемонам ку ҳар я видеота. Шумо канали мо намеоӣ, чота кам меоӣ. Видеои мо ҳар рӯз видео мепартоем. Ма ҳамин касе да подписатсия кардагим ҳамашта медурам.
дӯстои азиз, хуш омадед як бори дига ҳама каса. Лайкҳои эфирро фаромӯш накунед. ҳатман лайк монед. Касе навомада лайка монед ку. ҳар дафъ лайкомон я 60 мешавад, дафъ 50 ҳам нашидай. Буда раҳмат. И дафъ 50 ҳам нашидай ку дӯсто лайка монед. Эфир дасте дохили видеомона дуромада тамошо намекунед ку. Ҳам подпискадагиҳои мо ҳами видеои моро тамошо намекунанд. хуш омадед дӯстои азиз як бори дигар ҳама каса. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. мухбарои навбуромад. мо хеле мухбарои зиёда мебарем. рости ҳамин дар поёни хона пури мухбар. ҳамин кай ки мебурам ҳамин мухбар аёду меброяд. Надорем дар хона мухбар. Фақат ҳамин мухбар аёду меброяд. Дигар ма чиро мегирам ҳамин мухбар аёду меброяд. Фақат ё ба анхелӣ мекунам ё ки ба вилка. майли шапаҷон биро сумта бизгарон да ҳамуҷо бо да чӣ қуш мешем да ватсап бо гап мезанем. Ватсап да ба як ҷоя бо гап мезанем. фасон мешидай ба ҳам хелеам гуфтум бе мухбарам мешидай. Ба вилкам хушрӯ мешидай, ба хелеам хушрӯ мешидай. Бисёр истифода кардагӣ медонам опыт нишидем ака уже. Ба фикрам одамо просто подписчик ҷамъ мекунанд, тамом интерес на баъд аммо подписатсия кардагӣ тамошо мекунанд ё ради галочка боша. Намедонам ҳо навомадам. Бо хуш омадӣ апаҷон Нилуфар. Ростай видеоро тамошо намекунанд. Вообще видеоро тамошо намекунанд. ҳамон пешанги аймо касе буд ҳамо видеоро тамошо мекунанд. Тамоми остальные охирон омадагиҳо вообще тамошо намекунанд. Намедонам ҳеҷ намераи ҳамо тамошо кардану. Намедонам тамошо намекунанд охи чӣ хеле ки чеснока мегзаронем. хуш омадед дӯстои азиз. салом дӯстон, ҳама каса созен хубен? Оилаи тоҷик дар Москав. хуш омадӣ хоҳар. Ва алайкум басалом. хуш омадед ҳама каса дӯстои азиз. Ина рафтум апа ай пичину самбуса хрира кафидам кати. Дунё салом. Ва алайкум басалом. хуш омадӣ Дунё. Апашка бо чӣ кадестӣ? охи гуфтум ку гамбургер мекунам. Бо гамбургер кадестам додарҷон. Обуна шавед дӯстон. Иншолло ки обуна мешаванд. ҳамиҷо силка тамон якдигарро дастгирӣ мекунанд. ҳама танбал шудагӣ айнаке канали шумо манда маҳқул шид. Видеотон зурай. Раҳмат апай Нилуфар. духтари ман ози медароя канали шумо. канали ман раҳмат. Агар канали ман боша бисёр шудагӣ ай блогер барои ҳамоҳо барои ҳамоай. Нилуфар салом созен хубен имконият боша обуна шавен. ина агар касе спонсор шудане ина арзанда омадай марҳамат ина номроша мондай спонсор шавед. чӣ кадестай конкурс кадестай дар уҷа спонсор ду каси дига дар кора ина ята ёфтем модари тоҷика ёфтем хай бисёртар шавад 12 шава ҳеҷ гап надорад. мафтуна Питер ма кам тамошот мекунам если честно барое ки
мардама уқай интересни нест пухтупаз ради дастгирӣ тамошо мекунам. Я бор дигам бахшиш дӯстони азиз, ман як кам тарагусу рафтам. Ягон тата смсото нахонда бошум, бахшиши зиёд. Мада кулуж метиен, о кулуж додум то накӯ шумода. Арзанда спонсор чанд пулай? Спонсор 1,000 Саид Теҷе 47 лайк аз номи Саид Теҷе раҳмат дар ина кулушта додум. Хатича раҳмати Аллоҳ, дунё обуна шавед. Ман ҳам нав ходок харидам, хурдум башка. Касе ки чи мо меоя, эфири мо меоя, баъди эфир рафта он чизе ки мо мепазем ё мепаза ё мехара. Хая бало кадам он чизои дилхоша меёвад. Ина ма гудаком ки хая пиёз намехӯрам, ма барои худам, барои ходок ана хали аду пиёза мемонам барои ходока. Ана боқӣ мондаша тиёрка мезгаронам барои котлетош. Ина қанона. Аями барои ами овардам. Мезгаронем ини тиёрка. Чӣ хел конкурс? Конкурси подписчик ҷамъ кунӣ, конкурси просмотр ҷамъ кунӣ. Админка закрепит кун. Майлаш парто ку силкат ина силката закрепит мекунам. На марҳамат оилаи тоҷик дар Москавда обуна шавед, як комент монед. Иншолло ки шумода мешава. Чо кардан лозима? Ина инҷа номроша навист ку, номрошда менависи 1,500 русӣ мегзаронӣ. Тамом, дига ҳеҷ кор намекунӣ. Раҳмати калон, саломат бошед. Турист ай Тоҷикистони брат, раҳмати Аллоҳ, саломат бошед. Дунё 11 бишен. Ова. Силкатамон иншолло ки турам дастгирӣ мекунам. Иҷа ҳамаро дастгирӣ мекунам. Ҳам дастгирӣ, ҳам оила салом сози хуби. Сабр сабр мегӯям. Турист ай пуло буда ина. дӯстои азиз, марҳамат карда лайкҳои эфирро монед, силкҳои болоро удалит кунед. Сабр салом созен. Хубен, саломатиётон чӣ хел ай кӯдако созанд? Дунё салом ҷон, соз хуб, кӯдако созанд. Апашка ягон рӯз шакаров ку майлаш баха. Дафъи диге наша биё рӯзи чоршанбе. Рӯзи чоршанбе бо ҳами саатҳои 4 биё, шакаров мекунам. WhatsApp Viber дорӣ? Турист мега WhatsApp Viber дорӣ? Сабр я хизмат намекунем? Оилаи тоҷик дар Москав мега. Оила ҷон мешам соз раҳмат, шербачаҳо созанд, хубанд ҷон. Ҳама каса меҳмон шавед, силкаи закрепит кардагида. Ина силкаи закрепит кардагида марҳамат меҳмон шавед. Дӯстои азиз, морам дастгирӣ кунед, лайк бимонед. Ҳар дафъа лайк ай 60 мезгашт, и дафъа 50 нашид. Ай дӯстои азиз, кания дастгирӣ кунед. Гирия кардам ина пиёза ай чӣ гузарон. Ина дӯстои азиз, ира ки гузарондем қаша. Бо нонак мона мезгаронем. Алҳамдулиллоҳ, шукр соз сабр. Оила иҷа дуро бад ку хизмат, багу хизмат. Дунёро марҳамат дастгирӣ кунед. Ҳозир ина 3-4 минут беста оилаи тоҷик дар Москав, барое ки ҳама обуна шава, бо ай шуморо закрепит мекунем дунё.
Oila duramadi. Silka da budro silkay sabr da budroyid oila. Ham khali buday gap ijada. иброҳимҷон теҷаи дунё ман 92 шудам бо коммент шудам иброҳимҷон ина додум кулушта марҳамат дӯстои азиз лайка монед лайка бумонед дӯстои азиз кӯя дастгирӣ кунед ухумора переправа биёрум хуш омадед як бори дигар ҳама каса дӯстои азиз як бори дигар ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз ай касера нахонум бахшиш агар нависта бошед лайка шапхушап кунед апашкара дастгирӣ кунед рост ина баха рост мегӯяд дӯстои азиз лайка шапалохшап кунед силкои болоро марҳамат када удалед кунед лайка ба шапалохшап кадан бигиред дӯстои азиз марам дастгирӣ кунед инаи тухми ки зиёдӣ када будиро медозем ҳайф нашавад баъд камтарак намак барои ки чилмо намак надошт фарши мо намак надошт камтарак намак дунё фақат коммент нависед ина камтарагаи переправа мекунам камтарак зира ман фақат ба даст мекунам каседа махқул нест ба вилка ба қошиқ мекунам якам ба фикрам ки ба даст соза барои олехта ба даст соза хуш омадед дӯстои азиз як бори дигар хеле мегирем сахсах мекунам ки маъруф додар ку лайка 60 накади ку гирехти рафти куҷое кани я ҳаракат ку 60 канал дорум меги находа ку ай ҳами апата як лайкоша 80 када натония ку дӯстота я файро када дастгирӣ накуния ку бо ма иҷода додар дорум мара дастгирӣ мекуна гуфта истодам и буромади рафтию ина дӯстои азиз нигоҳ чӣ хел мешавани хеле камтар ранги чӣ меша худо гуфтан давидам марҷонаи сайфулло худо гуфтан давиди ина худо моно нишон батемда марҷонаҷон хоҳарҷон ина худокомон шидагия ина инҷода бо мо гамбургер тайёр кардастем марҳамат касе обуна нашидагия дар оилаи тоҷик обуна шавед мо ози ягон каси дигара закрпид мекунам чиша силкаша марҷона ходок да давида боши марҳамат лайкамон лайгай 49 нагузаштестай оилаи тоҷик дар Москав чанд канал дорен мега апаи нилуфар турист ба ҳам 12 канал биё ку лайкамон 12 канал дорум меги инайра мемонем учимонам қариб пухтай
як бори дига ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. касеро нахона бахшиши зиёд шидем ждат када падават кнедохе. чӣ хел хонаи шумо ходоб истодаи холӣ. охи гудакон даоҷаи ози ходока мебарам метемшона насиб иша тайёр кардан бигирам иша мебарам метемшона хӯрдан бигиран кудакон. ақаллан 70 лайка ба ходоктон битем. 70 лайк не ходок митем. ғарибаки ғарибак. салом алейк созед нағзед амакаса шукрона алло мо созем худа нағзи сози. всем приятного аппетита. рахмат. ина ходокоро аялав гирифта хӯрдан бигире. турист шудум коммент кадам шав ман аз хирман. и булочкаҳоша хариден ё пухтен. иша харидем инако озиятша пухтестам апай нилуфаруша пухтестам. гуфтум ки то уш пухтана расиданша иша чӣ кунем ждат накунан мардум барои аму иша харидаму уша пухтестам барои ждат накарданшон уша чӣ кардам иша харидам. серавна одамои қайқа зиқилестиям бараму қатестара гирифтан дар коре ки моро дастгирӣ мекунанд мо ҳам гапошона рад накунем. марҳамат дӯстои азиз чизе ки мехоҳед дар видеои оянда дидан марҳамат раҳмат. дар видеои оянда чӣ мехоҳед дидан марҳамат гӯед ман ҳатман тайёр мекунам. чанин тонистагем ва шумо баҳо метиҳед. касе чӣ хоҳише дора марҳамат дӯстои азиз аявал навистан бигиред хоҳишотона. иёро хай бубарам воша биёрам. ина дӯстои азиз ишам пухт. ина булошқои мусаб сирхаки хушрӯ шуда хуш омадед як бори дигар. ина мира ма гирифтанӣ рафтам барои мо тарак дер кардам. ман руған ма мондагиам иша чӣ мекунам котлетоша тайёр кунам бурда бирён мекунам. руған ма мондагиам ина ёро ози ё хунук шавам ба мебурем ки гарму гармешта хамир меша. ходокеро бурдум навбате. чиба мегӯянд ки вақте ки 1000 зиёд шавӣ баъд эфир карда мешавад. барое ки рост мегӯянд. барое ки ай 1000 зиёд шавӣ уҷа худаш эфир худаш метиҳад. ютуб ҳози мо программа скачат карда эфир кардестем. арзанда созен нағзен ҳайрон карден. якум бор дар эфири блогери нав дидам то худо карда арзанда чӣ хел стикамон. майлаш ба ҳама иштиҳои то манам равам ягон чи пазам ки беужр намонем. майлаш хуш омадед апай нилуфар боз то хӯрда биёед мо иқабо чақчақ мекунем баъди эфир насиб боша. ғарибак чи ба ма бисёр ширишда ҳастам. ман ҳисоб надорам. лапотка мс лапотка нав клюш додум та додар беҳтарин арзанда мега. ман руғана мондагиам ози як ои хунук биёрам ва я тайёр кардан бигирам ва бурда тез ҷазбиз мекунам.
یک بار دیگه همه کسی خوش آمدید. بخشش که دیر کردم. یک دیگر تا دستگیری کنید دوستای عزیز. سیلکای بالا را удалید کنید. مرحمت کرده لایک فراموش نکنید. رسول دادر والکم به سلام، خوش آمدید. همه جا باشید. مرحمت بیا کنی سوال جواب سر که کنکورس میگین مردم ذوقمند میکنین، بعد میبینین پدرکارا خیش و تبارشون میگیرن. نمیدونم آخه پدرکارا کی میگیره کی نمیگیره. ما نصیب باشه در دویم کنکورس اشتراک کردنیم. خیلی خدا همه تون برد کنید. ما ده همه تون برد کنید. ما ده باز حاصل کی ایمو ادپیساتسا نمیکنید. کسی برد نکرد ادپیساتسا میکنه. با کانال دارم اپاشکی با اوشم میام دستگیری میکنم. اگر مرا گفته است باشی بیا خیم سیلا پودکا کو بیا خی کو دستگیری کو لایک پایک بزن. اینجا دودرای ما بسیار اینجا دودر هسته، دوستا هستن، نه خواهرام هستن، دستگیری میکنن. رحمت اپا جان چی پروگرامای اینمی بولوش هسته کو خواهر جان ازی ما میره یا چی کنم نمیاره بشم کو ازی نویسته روی میکنم اینجا بسته که ازی نمی کتلتا رو ساس کنم بمونم برای جارکه. او ما بخمه حق گفتین ماشاءالله. او ما رو میفرو که همه ببره که ما ادپیساتسا میکنن. ما برای مو اشتراک میکنیم که همین دوستا بیاین کانالای ما در آبونه شون، ما رو بشناسن، دستگیری کنن. نه اینکه میاین یا خلاش نه بسیارش خیلی ایستادین نه که نیم کموش گریختین کانالی ترجمه ما آمدگی ها تماشا نکردین. اون کسی که تماشا میکرد ما تماشا کردین با چی کردین با میگریزن میرن. نمیدونم که چی ده برای مو یگان چشون پدپیساتسا میکنن یا خلاش برای پدرکه که نبریدن پگاهش امو سر میشه دیگه ادپیساتسا کنی. خوش آمده دوستای عزیز. التماس سیلکای بالا را удалید کنید. لایک فراموش نکنید. обзор میتچ خوش آمدی. لایک ای تو دا قوش میشناسین و دا محد جبه. ما بلوگر نیستم باور کنین. برای کنکورس هاشون دا همه آبونه شدم جدت کده میشنم آخرش یا پدرکه نمیتن. مرجانه خواهر جان زیق نشه ادرسات جدا بگو که چی ده تده هیچی نمیدادین. اینمی چی ایده اشتراکو در زنده کو ببینیم یگان چی میبریده باشه یا نه. اون نمیدونم ازی چیش موندگی نیسته. میگم شناختی مرا بخا با اشکتی میام کلوچم بته. میگم شناختی مرا بخا خیلی جای از سه تا بخا سه تا دودر دارم بخا میوین میرن ها اگر میشناسم شونه دستگیری میکنن ما دودر مایل بیا با او کانالات کلوچ میتیم چی ده نمیدودن. فقط که سیلکای موندگی بالا را удалید کنید دوستای عزیز. ما شما رو دستگیری میکنیم شما مرا هم دستگیری کنید. برای چی که اگر شما سیلکا رو удалید نکنید ما در یوتیوب ساعت کم میتیم. ما همین مهنت میکنم که ما در یوتیوب ساعت بتیه تستر ساعت ما بود کنم. ما مهنت میکنم شما مهنتی مرا برباد نتید. بله جانی اپا نمیخواهی من شما رو دستگیر میکنم شما مرا دستگیری کنید. مرحمت یگان سوالاتون باشه سوال دادم بگیرید ما جواب میتیم تو نه چق میکنیم. موزی بعدی خودکو رو بعدی چی رو پختن اگر دیدیم که آدم هسته با چق کدام میگیریم که دوست. شما در غریبیت بسیارت خیلی بسیارت نمیدونم. ما در تاجیکستانیم به فکرم
همین دو سه کس در تاجیکستان باقی مانده همه در روسیه اینجا چق میکنیم. اپا خواهرو اینجا دودرو نه دنیا را حاضی نه دنیا را زکرپید میکنم. دوستای عزیز کسی ابونه نیسته ابونه شوه. من منیجه نام دارم مرجانه. من نیجه نام دارم. رفتی اپا جان خطیچه بسته گوخه چیمون هم تیار کنیم. رحمت توریست کش است یک اینجا هستم تو درو معروف اینه باخه او دف مورا کت یا بار دستگیری کرد باید کلوبال هسته بهترین نام هم نامی یا همسینفه نام منیجای سال تولدم 94 در دوشنبه عین زمان. انا که دوستای عزیز شما چخ کنید فقط که برآمده نرید یک دیگر تا دستگیری کدام میگیرید. ما یار یا بدوزم با میام دویده کده. هر یک طرفی و کتلت رو 2-3 مینوتی جاری چیدم بگیره. ما اینجا با قاقت شما صحبت کنیم 2-3 مینوت. مرحمت یگان سوالای دیگه باشه مرحمت سوالاتونو بتید. سلام علیک سازین همه کسا خوش آمدید به کانال اپا. رحمت ایمیانید گلچینی ترانه ها السلام علیکم. با سلام گلچینی ترانه ها سازی خوبی اپاشکا امسی لپوتکا خدم با بلوگ نکنی. چی با بلوگ میکنم تو دودر؟ ما هیچ کره بلوگ نمیکنم. اون کسی خودش میره نه شوهرم رفته از قم ندیده استم مثل همه میبینم و ندیده استم. به شوخی دهنم او کشوید. حالی تیار شو با چیکار میکنی؟ حالی تیار نشید ایولی نیم کلا تیار گفته. اپای منیجر کجا داین حالی ما در دوشنبه موزی خواهر جان حالی در دوشنبه عین زمان در دوشنبه قرار داریم. مرا یک از چی پرسیدن سیلکای امی بچه فیلم میکنید این حالی روی میکنم. اینه همو چی программае ки мо эфир мекунем. Солеҳ чӣ хел пул роӣ кардӣ арзанда да ҷиян чияй номи карташ через Сбербанк роиш карданiyam? Оҳо шаха мама теҷакем солеҳ роӣ накардай ман роӣ кардам вай да карти ман роӣ кард ман худам роӣ кардам. Карташ алифбанкай. Rahmati kalon salomat боши дуня. Касе шава меша амина билор мега касе шава меша канали марам дастгирӣ кунед. Марам дастгиритон мекунам. Мина шаҳри туз бо ма додармо маврам усша бигардонам котлетора.
یک بار دیگر همه کسا خوش آمدید. بشین کو میگه گلچین подписаться شدم. خطیچه پای خطیچه من میگه این ایازی خنک خنو نشدیم. ایورایی بگیرم که تباش آمک شویه. این ایجا مونم. خیلی همه میدونید که این چیزی که در کخنی استفاده میبرم فقط برای مو. این چیزی بزیب نیست. یک بار دیگر همه کسی خوش آمده دوستای عزیز. لایک همونین مرحمت سیلکای بالا رو удалید کنید دوستای عزیز. марҷона арзанда градусник барои ҳами эфиртон омадаяпа ва хонагардак намекард. иҷа давид омад. ҳама да ҳайрон монданд. зиёҷон салом ба ҳама. хуш омадӣ акаҷон. нағзи созӣ бургер тайёр шуд. аслан назаров мехоҳарҷон то қози халёш тайёр шуда. чӯша котлетоша чӣ кадеста? котлетоша жарит кадеста? خوش آمدید کو. این همه گریخ رفت کو. бургер тайёр шуд. неозе тайёр нашида инак тайёр меша. ховарҷон обожаю тебе. приятно слышать вас. целую и обнимаю тебя с детишками твой. раҳмат апаҷон. эмада обуна бишен. чӣ монди ҷо дода расул? янгаш созед кӯдако созанд. шукронаи худо шумо созед. хубед акаҷон. тағоҷоншон созанд. амакаса созед. кӯдако духтарҷон созад. занг мезани охе. ман нон хӯрда сер кардам бо арари бургерҷон омадай. инаку ходакоро хӯрдан кӯдако. апа чӣ гуфтен? расул латип ма куҷо дур омада рафтист? расул латипов конкурс гузарон. ҳама мераванд обуна шавӣ. ман обунатон шида будум. падаркам надодан. аписатсия кардам. мегум ҷони апа ховарами духовкаҳои одур сурхош чанд пулай турецкӣ? мо харидем аму сурхош 450. ҳозир намедонам қиматтар шудагист. мо як сол зиёд шуд харидагимон апаҷон. мара гуфтен ки силкама бигирам ё ки не? не нагуфтам. ман гуфтам касе обуна шидагӣ нест. дар ҳамин силка дурои обуна бишава. ман нагуфтам силкатона бигиред. дунё 93 шидам. касе ина марҳамат обуна шидагӣ нест. нами дунёда обуна шава ё мешаванд. ассалому алайкум меҳри модар. хуш омадед меҳри модар хоҳарҷон. шумо созед хубед? пешравиҳо чӣ хелай? дитта лайк мондам. раҳмат барои дитта лайк. бом ман нафаҳмидам. ҳеҷ гап надора. нами дунёда бошед дастгирӣ кунед. иам шуморо дастгирӣ мекунад дӯстои азиз.
یک بار دیگر همه کسا خوش آمدید. دنیا دختر من است. فهمو خوش آمدید. بهترین ما یوتیوب 5 تاشه تازه کده است. ما هم دینه 601 بود، بگه 599 شده بود. با گریختنی هم 36 میگن 41 بدم. با گریختن راست ای. شکرانه الله خوبم. خدا همه وقت سال باشد، خوب باشد. خوب نغز مانیده که من جنت دوان صدیق برم فرزندای جنت دیارم الله نگهبانی همه تان باشد. رحمت کلام مرجانه سیف الله خوش آمدی خواهر جان. برای گودکات بگی بیا با بیا چک چک میکنین دلشی آدم ها باشن. خوب میشود. گلچینی ترانه های زیبا سویتاگ رحمان مرم آبونه شدم در کانالت. اصلا تدم شدگیم برد تم شب چی با من چی پاپیس چی کم شید. همین خلای هر بگه تازه میکنه یوتیوب. شکرانه با کانال من آبونه شد. اصلا نظرف میگه شکرانه با کانال من آبونه شد. زکیه پجان میشه منم میشم کانال های بجا کتی. یک بارا 17 کس ای کانالم ادپیسیاسیا کرد مورده نامرده. زیغ نشه ما یک بارا 100 کس گریخت ادپیسیاسیا میکنیتون یا یوتیوب کور میکنن. گاه خلاش ادپیسیاسیا میکنن گاه خلاش یوتیوب کور میکنن. برای اون که ویدیوتون تماشا نکرده سرازو ادپیسیاسیا لایک کامنت میکنن. بسیار کس با افیر اومده شدم میگه برای همه تازه میکنه. اپا اوزی 600 داشتین پادپیسچیک اوزی اشما 500 همین خلای ما همین 627 بود او افیر مونده. سهر خیستیم 592 شده و 12 دیز شد که اپای ادمین که شوم داما 12 دیز نشونه داده سیکو راست دیز شده داما دیز ولی حضیرش دیز نشونه داده. خیلی دیز باشم بخچان جانم با ما دایده. دوستای عزیز خوش آمدید. یک بار دیگه جمع 6 تا کتلت داشتم 4 تاش уже پخت. یا رو کم کم میتونیم ببریم. میشه که همش لایک 100 لایک. بجان بغجان داریم. بغجان دارم. اینمی هر دفعه میایه یا بغچان دارم. اینجا شوم هم است. اگر کسی ساله جورای فدیده است باشه ما در سیمیسوس نامده است. انوای شوهر مای میایه دیزم میمونه میخیزه میره. حقت شوم گاه میزنی با چی؟ اومده زهر میچه کنی دمه. کویا گب زنید زنه کار میخیر نیست. شوم کتی گب زدن ده گب میزنی. آخه دمه سمیساش نامده است یکی سالیخته. برای همون ما او را ندیده استم. وابشه او را من ندیده استم. آخه اینه هم میویه اون نمیویه. مرحمت دوستای عزیز کلای که کلام یگان چیز بنویس کو تماشا کسا باشی.
аслан илтимос отписаться накама яки чилд отписаться. Ягон чи бинавис ку тамошо касо боши. Хорост марам дорум шуи шумо кати гап зана марам шума гирифтагиян. Не шухи мекунам, шума нагирифтагиян. Мина омадам навистиян клюшба бете сразу. Номада ухмада намиёяд, шумо да мерамада намиёяд. Ай ҳамин дафъа мада намиёяд сообщениёю. او آمد با فکرم سلام داد تلفن در دست دخترم بود نداد کلوش داره و با فکرم دیگه هم چیوش رفت بلوک ده غلطی ده بچه ما دادم نتونی سازی کو بعد افیر با میگیریم شای سپام بعد دفعه دیگه نصیب باشه میویم فقط مرا دستگیری میکنه رحمت که مرا دستگیری میکنه نکه میدفت خیلی که غلطی دو خونه میدونم اپا جان شما 592 نبوده دوزی 594 شده اید من 601 بودم دو در جانو هم خیلی هر روزه من 600 میکنم میشه و 500 چند من 600 میکنم و 500 چند هوا نوزین 599 بود روزه 500 همین خیلی یوتیوب تازه میکنه میگن یا که نمیدون من بعد کنکورس هر روز 5 تا 6 تا گرفته است در کنکورسی خیلی کنه میخواه شوند کتلتومون هم پخت نکیم کتلتومون چطور همه پزونو مایده میشن و جوی کلوم شوند دوستا همه سیرکای نوی من دروی این چیزوی مسلمانی داره به صبر ذکر پیت کنم اینا صبر ذکر پیت کردم ده دوستای از این سیرکای بالا رو دالید کنید لایک رو فراموش نکنید لایک همونید این همه برومده رفت چی باو چه چوجه؟ اینا دوستای عزیز کتلتمون پخت همینجا هستین همینجا برگر تیار شد با میریم موزیرش تا همینجا ما آمد همینجا دیدولی خوش آمده دی صبر سیلکه شد دالید کده کوخه ما صبر بولوگیا شد دالید و کسی را زکریپید کدوم بمانم او دالید میشه با فکرم السلام علیکم و علیکم با سلام خوش آمدی و چه همه جان سازی خوبی سلامتی ساز کودکا سازن پیشروی ها چه خیلی آخه میدروم و همه افیر افیر بیادمین که میدروم سلام علیک لایک میمونم میبروم ای چه سوزاندی چه ادمینی سیاه نه گوشتی گوه نه سوزانده گوشت بیروز جان کتابی درد سیلکه مونده سای صبور подписаться شدم کلاس сообщений بومون ای مرا زکریپید کن اینا ای کی را زکریپید کردیم ای معروف را زکریپید کردیم مرحمت رومده
обуна шавед. Дӯстои азиз, силкҳои болоро удалед кунед. Ира насӯзондам, бо нагед сӯзондаи худаш гӯштаи сиёҳа ёхе. ҳозир ма аялав ёро шакак када чӣ мекунам. шумо гап задан бигиред. дӯстои азизи ма, раҳмат ки бо мо ҳастед, маро дастгирӣ мекунед. Инак сар мекунем. дӯстои азиз, хеле нашид, сар мекунем ака. лекин фақат дӯстои азиз, бологиҳои силкотонро удалед кунед, лайка фаромӯш накунед. Ку лайка чанд кадед? Ва 2 дизлайк шидед ку? Ки уже диза мондай? Бухчон гуфтам ҳаминҷода буд қаҳрш кард. Чи диз мондай? Лайша гирифта. Ку ту ки ҳасти ки иқа диз мемонӣ? Хуб буброису. исмоил бумон ку метони ё не? чира бумону метоним ё не? Ина ключ додумта. Апай админка акай соле гуфтестай мада ключ бута набошам диз мемона гуфтестай акай соле. Охи номадастай акай солетон уже сеташи диз. Апай Асланҷон як бор меша шудам бинен 50 бо комментарияш. И касе боша уже абгом гирифтеса. Диза бисёр мекана. дӯстои азиз ку ке дастгири ма марҳамат иқа меҳнатҳои маро барбод мекия. удав диз мон ма 300 чанд просмотр гирифтаги будам. гирифт 200 чанд шид. Короче ма да ютуб кам дод просмотра барое ки у диз монд. барои амо дӯстои азиз куя дастгирӣ кунед, лайка бумонед. ам душмана ки ма бусӯза. Чи ҳамида кор як кас мерасӣ? Шавҳартон монда якай солеҳ гуфтестай. Не ӯ намемона? ҳо амо дизмона мегум дастакош бишкана. ӯ мондагӣ неста, ӯ лайк мемона. мо ӯ боварӣ надорам ки ӯ мада диз мемона. ку дӯстои азиз, ку лайка бимонед. Амо дизмона акай солеҳтон намемона диза. ма ӯ боварӣ дорам ки ӯ мада намемона диза. чун намедонам ям хеле гум шидестан одамон. намедонам барои чӣ бало зада ютуба ҳам хеле кадеста гум мекуна, смс-о намеоя. ва чӣ да диз мемонед охе? ма ӯро нагуфтаесам. ӯро ма боварӣ дорам ки мада диз намемона. ӯ ягон каси дигаи арӯз шайда? ин нашид ушка дига мезанад бумон диза гуфтайда? ҳамо арӯз шуда дастош бишкана. ма меҳнат мекунем, иҷо меҳнат мекунем, мегирад меҳнати маро дар 2 минут барбод метия. ку дӯстои ма марҳамат ҷангда бихезед. хел намеша чӣ ва мада диз мемону.
зачем гандагӣ диз мемона? Вай одами бахилай, боғи бахил намесабза. Ко мебуд бо гирифт 3 дизлайкша. Акаҷон соле иқа меҳнати апамда диз. Намедонам апаҷон акаи соле ҳамута тари гуфтестай. Лайк монам гуфтестай набоша бугу ҳамутари гуфтестай. Акаи соле ё не ки дида боша плюс монен итари када. Скачат кадам не ки диромадам намедонам куҷоша буҷиқqa мефир шава. Да ҳамуҷа силката закрепид мекунӣ. баъд мешава хоҳарҷон. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом умед. Хуш омадид додар. Бигзор диз мона. Саломат бош бугу. Хаяму боша мон диза мона. Саломат боша. Да куҷой боша саломат сарбаланд боша. Зинда боша. Ҳиҷ ҷош дарда набина. чиликош дар накна. Эфир бедарак буд яън ягон Фреда на бароя зало. 90 будам 46 шудам. Дилам монд. Ҳамин хеле охе. Ман меҳнат кардам мада диз мемонад мара мегиранд нол мекунанд охе барои аму бои канал ма лайк. Раҳмат Беҳрӯз. Дастотон дарда набина апаҷон раҳмат. Ҳозир 60 лайк кунам биём. Майлаш додарҷон. Акаи соле созен хубен иншолло. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом мегид. Хуш омадӣ. Созен хубен. Шугр соз. Худо ҳама вақт соз боши ака. Акаи маъруф коммента бира бухон. Алҳамдулилло созем раҳмат хубем. Хуби егиҷон акаи соле ваҳ мега. 61 лайк апаҷон раҳмат барои лайк. Дута диз монда биги дизота. Хай чӣ кор кунем охе? Ба ман дуруға накарда бошум охе да чӣ монда бошум та. Ман намондам та охе худаш рафтай вай. Именор барои худат акоя творческий студия дуромада шуморо баровардан дар кор. Ман дуруға накарда бошум охе бирафта бошед спам. Худоҷон модаронро нигаҳдор. Раҳмат. Куя дастгирӣ кунед мардум мега. Ина якум гамбургерга ҷанг хӯрда тайёр кардам. ҳозир синшам ҷанг хӯрда тайёр мекунам. Зиқ шидам хай дӯстои азиз барои дизлайк мондагӣ. Аёдам буромада салатша намонда. Диз монам ба зиқ мешам охе барои мо. Хай ма чӣ бахилӣ кардам охе? Чӣ кида бахилӣ кардам охе? Хай диз намедонам охе. Чӣ да диз мена бо сира намондам да ишко. Эвое. Ина. Зиқ шидам ама чӣ аёдам буромада ина. Бигире дизотона дӯстои азиз. Касе диз монад дизша бигире ки зиқ шидам. Меҳнат мекунӣ 3-4 саат гап мезанӣ ба мери комментета ютуб ба зиқ мешӣ. Барои мо хел накунед. Куҷой рафтед накунед. Хуш омадӣ маъруф. Лайкҳо раҳмат барои дастгириҳо. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Моро дастгирӣ мекунед. Раҳмат барои гапҳои нағзтон. Ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. Иҷа мо қаймоқ истифода бурдастем барои ира. Қаймоқ дар кор бахили дари як каса зади дарта мезананд. Ҳо дӯстои азиз ҳамин прямои эфири мо часпи дӯсто ё ки рафтестай хушро. Ба фикрам ки часпи. Куя ягон тад бинависед ягон чи часпид ё не? Бачаҳо подписатсия боло шава мегреза тоба. Боло шава мегреза тоба. Иброҳим обуна ҳастам шумода. Хуш омадед дӯстои азиз. Ман як тарелка биёрам барои ёро гирифтанак.
خوش آمدید دوستای عزیز، یک بار دیگه افیر نچسبیده است. سلام دوستان، و علیکم السلام. کلوب تجی کلوب خوش آمدید. سپور این تاجیکستان. سلام کلوچ هازین کلوچ میتونید. خوش آمدید دوستای عزیز. مرحمت لایک مونید بالا بگذارید. کوام کسی مده دو تا دیز مونده کوام روی بزگارید. همین لایک مرا 70 کنید شه. با اون دیز موندگیاش من اینجا گامبورگر تیار کردم. کم ترکزک شدم. راستی کم ترکزک شدم برای ما. خیلی هیچ گم نداره. دو تا سه تا لایک هیچ گم نداره. او دفعه یه دفعه 40 چند تا شدین دو درمان کلوب تجی گرفت. او دا گذران 70 چند تا کدن. یه بار دیگه هم خوش آمده دوستای عزیز. کسی نو آمده خوش آمده. ما دا اینجا الکه خدا کردیم خوردیم با برگر کردیم. یک جای برگر میکنیم دا اینجا. مرحمت ما رو دستگیری کنید. لایک رو بمونید. سلام پشکا نبی میگه و علیکم السلام. مرحمت لایکمون ای بولو بزگر کلوش دادم تا اوجه. دوستای عزیز لایک مونید. کسی نو اومده لایک نموندگی و لایک مونید. سیلکا موندگی و سیلکای بالا رو دلیت کنید. ای پایان موندن بگیرید. رحمت برای 65 لایک. یک بار دیگر خوش آمدید. مرحمت یگون سوالاتون باشد سوال دادن بگیرید. یک دیگر تا دستگیری کنید. ما را فراموش نکنید دستگیری کردنتون. ما را هم دستگیری کنید. خودتونم دستگیری کنید. گب نیستگید میگه ابراهیم جان. من در شما او روز شده گذشته شدم بدم. حالی انشالله کمین میمونم. نازم جان الحمدلله رحمت برات همه سوزای. نکس نفهمیدم همین افیر چلتا کم شد. گب نیست اکای معروف. امین رحمت دوستان. رحمت اکا جان زنده باشید. بچین میشم جشته میگه. دوستای عزیز لایک مونید. کسی لایک شمونده بود با رفته لایک شم گرفته رفتش. باور کنید من چند هزار آدم دا ابونه حساب نداره. ما هم خیلی قریب 1000 آدم دا ابونه شدگیم. اگر بخواهی خطا یافتن به فکرم ای کافتن خطا نمیوی. داغی چای ما کامنتاری را خوی کده موندگیو نمیوی. برای که اوجای آدمی بسیار نمیفهمی که کدام مشتی بشین میشم. بهروز برات چند کانال داری میگه. دوستای عزیز سیلکای بالا رو دلیت کنید التماس. بای پایان موندن بگیرید. رحمت یک بار دیگر به همه بالای موندنتون. اکای امید حساب نکردم. به حساب کانال و تلما همش کانال. در میاد تلفن چند کانال ممکنه بهروز؟ اینایی تیجی کلوب هر روزه افیر داره. قطی بات من میدارم. اوجا در شبکه بات میگیره. در رو سلام تا میمونی. در رو میگیره تا بالا میبره تا. من اونجا از 4-5 کس مده پادپیسیت میکنن. میام پگه 6-7 کس گم میشه. من پروسته برای دستگیری میرم بسیار شده. اوجا بود مودو آدمایی که پادپیسیت میکنن مودو قبواری ندارم. اوجا که همش میپرن تا پگه.
نمی میوین مرا دستگیری میکنن من میرم دستگیری میکنم شما بهروز برات خیا دستگیری کوخی انشالله ثواب میگیری اپا جان تو سی خوی کدم اما اکون نه канал اپا جانا فهمو گزالی عالمه خوش کلپسیز خواهر رحمت برای لایک اپا جان долго без утилом дар дода биём лайк بیار آخه اینا ما اجاره تازه میکنم میشیم آخه آدم بسیار باشه گپ زده میستم دادر جون برای او یک بوده که غمی دادگی داشتم که او خوش برده گپ زده میستم دیگه تمام کارم تمام شد گفته فطیر پژر کردیم دیزه دیدیم فطیر پژر کردیم یعنی خیلی یازی اینه یارو میمونم یا میبینید با بوده کم دا میبرم میتیم کنم چک کردم میستم خود شما حاز یکی امید گپ نیست براتم ویدیو باید تماشا کنی بعد بشین که یوتیوب او دلیل میکنه اینه یکمون میدونه ایره подписчикош بسورای گپ نیست براتم نه دوستای عزیز گامبورگرگوی ما هم پخت اینمی خیلی پختنمش اینمی خیلی اینه عددش میگیرم میمونم چارتش میبرم گودککم دا میتم نیتش بی علفای انمی خیلی دوستای عزیز با مزه اومد اک با مزه اومدگی سوز شد اکا نمی سوز شده نمی از نتون نیست ایزیقم نمیدونم او رو چه خیلی ببرورم مده نشون نمیتیم را اینه حوزی کانال کی را بو закрепить کنم پختپز закрепить کنیم ایمده سلام داده باشه یا نه سلام سوزی خوبی من اینجا والیکم با سلام پختپز من اینجا اهمیت ندادم بخشش والیکم با سلام خوش کلیپسیز گزالیگ عالمی مال دادر جونایی از 3 minut بیسته کسی نیده آبونه شدگی نیست آبونه شوید نبا بلود خوش وقت بولین رحمت امید دادر جون از اینمی از 3 minut بیسته کسی آبونه شدگی نیست مرحمت آبونه شوید با دلشی چی میکنیم دیگه روشو میگیریم ایالا 2 minut 3 minut میمونیم که هم مرم دستگیری کنیم هم آبونه بشیم عالمی بشه میشم تون اپا خوش کلیپسیز اینه شهری توز یکیت شدم کمین موندم خوش آمده دوستای عزیز یک باری دیگر ای همه تون منت دارم که ما رو دستگیری میکنید مایل اپا جان حاضی نمی از 3 minut بیستیم ایرم چی میکنم ای شما رو میمونم با فکرم که ایجاگی ها با فکرم شدگی نیستن تو نه امیدو دار مرم 1500 شدم برات
наумед мега бишен мешам. марҳамат бишавед. оз модая додар ваъда додагия ки миём ба дига каналом лайк мемонам, дизлайка пачақ мекунам. Йигит родной видео тамошо кун, бад буша уд мекна, уд накна. Теҷа клуб гап нест брат. Ига ҳозир мерам, ина ҳозир мерам. Хела шидаст эфир нагаштестам. қатъи комментое ай ҷавраи кора. Чӣ кор дорӣ ки умед? Каналма даже кор нафармондесам. ҳоаму дер як бор дуромадам, як пеш буд видео партофтагӣ будид, дидум тамом дига ба фикрам уқа ҳавас накардести. апаҷон гӯшна шидӣ. Теҷа клуб буша марам бушамад шаҳри туз мега. апаҷон гӯшна шидем. ҳозир посилка када ҳамашаро ҳаматон дароӣ мекунам. ҳаматонаи ман нафаҳмидам, ҳаминҷо 65 буд бо 64 шуд лайк. ҳо апаҷон вақтам нест, дилман мондай. мо ҳам ҳамин мековем подписчигина навайма ҳам пешаи эфир 600 буд, 601 буд. ина ҳозир уже чӣ шидай? 594 шидай. намедонам барои чӣ мегирезанд ё худаш ютуб тоза мекунад. иша аниқ намедонам. ина умеди орзуда. марҳамат дӯстои азиз, касе монсил кара хитон чӣ мехӯрен модар равон кунен. мо худо хӯрдем ку. лайк сразу намонен, камтар бесем ба лайк монен. Йигит родной шидум баъд аз 1 соат телам заряд бигира, тели дига кати бо мешам. 894 буди, ина 911 шиди. Бо 20 канали дига кати мешам. баъд аз 1 соат телефоном заряд мондагиём. каме бигира подписатсия мекунам. додар биё хуй ҳами канали морам боло ку хуй маъруф. дастгирӣ кунед бародаромо, бо дастгирӣ якдигар пеш меравем. видео клипро мега рост мега якдигармона дастгирӣ кунем. ина умеди орзуро закрепит кардам. марҳамат дӯстои азиз, касе бушава ранги мужик бар ин дастгирӣ кунем. шаҳри туз брат шидам трам буша. майли апаҷон, албатта дастгирӣ мекунам. ҳозир бача канали бачамам ма ҳамиҷа ҳозир бемая бубром амура каналша чӣ кунам закреп бигирам ку ҳамура монам фара тевера. дӯстои азиз биёед вай нав шогирд ёд гирифтесай чира гитарара. марҳамат садбарга снимат кадай ашана тоҷикистонда. марҳамат тамошо кунед. чӣ дастгирӣ кунед, миннатдор мешавем. канали бачамай. зиёдулло чанд канал дорӣ? шавду баробар мегардонам. майли апаҷон, албатта дастгирӣ мекунам. мешава соз видео хутасозӣ родной. дӯстои азиз, инакҷа ман силка мемонам. касе ҳамида обуна нестай, обуна шава. силкаи бачамай
як комментариемона ҳатман мешава ва ҳатман рӯзои бозор вай эфир дора, биёед вай нав гитара ёд гирифтеса, қизиқ мешада. шукр теҷе эфират кам рафт. Комида шидум, комент мондестам, баъд бишен. Ростай каседа биши бишавата анакмо ва чокат баха. Ку оғи чиёт лайкот. дӯстои азиз, хуш омадед як бори дигар. Гарбунгирмон тайёр шид, ходугмон тамом шид. ҳама рафт ва фикрам ҳамеша шода мондай. Зурайнеки зур кадая пашка. Раҳмат додарҷон. Умед 334 комент монд. Сразу нашед ки ютуб удалид мекунам. Ман хеле фаҳмидам ки сразу дар инҷош бишид. Умед шидум бо зангулаш комент. Шаҳри Туз мега 333 шидумат. як бор дигар хуш омадед дӯстои азиз. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Раҳмат барои комментариҳои нағз, барои лайкҳо. То ҳамин дизлайкҳоро нагирам намерам. Бишем бародаро. Музика Ида Шидагӣ. Дизлайкҳоро бигиред, эфирам мекушам. Илтимос ака дизлайка бигиред дӯстои азиз. Медонем ки хитон мондагӣ. Касе диз мондагӣ бигира. Дизшам ман мекушам эфира ба. Набошам намекушам то диза нагира. Таҷи клуб шидем. Шаҳри Туз маъруф ҳастам. Брат, чандта канал дорӣ? Шавду баробар зиёдш катӣ мешам. Таҷи клуб шидем. Шаҳри Туз брат, гап нест. Ҳазор раҳмат. Видеоклипро мега видеоро тамошо карда баъд шавем бародаро. Ютуб удалид накана. Меҳнатомора ҳичи мешава. Эҳе, тайёр шидай ку? Ҳо, тайёр шидай. Ман 68 дорум. 68 канал доред Шаҳри Туз? Ва дизлайка биги гуфтем ябораги дизлайка бисёр шид ку дӯстои азиз. Пашкара дастгирӣ кунед, дизлайк намонед, дастгириш кунед. Мера каналотон дастгиритон мекунам. Шаҳри Туз 68 канал дорӣ? Канал бисёр доред, я ҳами апатона дастгирӣ намекунед? 68 дошта боши биёи мо добуна бишавӣ, медонӣ 600 чандта мешӣ. Тобам бахилӣ накунед, охо якдигарта дастгирӣ кунед. бача шав манам мешавам ҳамаш қатъи шав. Ма 60 дорум, бо 10 дига мекушом 70 мешава. Дастгирӣ якдигар ободии каналомон мешава. Зангулаш кати дастгирӣ кунед, брат. Шаҳри Туз комент мондум, шидам. Ва бача ҳамаш видео надоранда. Бо 10 дига мекушом, хато шидай. Фаҳмидум уже хуш 0 навистед, якша нанавистед. Теҷи клуб силка жду. Дӯстои азиз, мешада я телефон 60 канал шкоида?
این 60-70 همش аккаунтай обуна мешаванд. ютуб ҷошта удалед мекунад. 200 доштум, телефонам вайрон шуд. Ва бача, ма ҳамин да як телефон як аккаунт дорум, як канал дорум, бо амурам. шумо чӣ хеле бабая мефаҳмед ки 60 канал кади да кадомиш подписатсия кадаги чӣ хеле ва я аккаунт кати 100 кушодагиам, я видео када мондум гуфтестам, лек дил нашудестай, ҳама ҷоя бо дизлайк мемонад. ҳама дӯстон каналҳои эълам мекунед, видео партоен, баъди шиден видео тамошо кунед. ӯ рӯз як аз 20 кати шудак саҳар мебинам ягонташ неста. мо дамо рӯзамо барнома тиҷи 20 ташид не ки маймо ба фикр майо неу ай ба чанда истодагӣ ай каналои ана ай ун неу ай ки ай мо конкурста иштирок кардагӣ мо хестем ӯ 20 катишида сари хестем 27 кас нестай, 27 кас паридай. Куҷое рафтай парида? ҳами хеле чӣ хелията тел не ҳамаш 10 телефон кати ҳамада шидам ягонташ тоза накардай. чӣ хелията тел не ҳамаша 10 телефон кати ҳамада шидам ягонташ тоза накардай. ку хай додар маъруф ба ҳамин гапат ку мода биша ку мебинем ку тоза мекуна ё не ку телефонот заряд бигира байнаи силкаи бачамай тоза накард значит меша ба мо ҳам мешикоем хумон ба холе ки боша 900 подписчик ҷамъ мекунем, 100 канал мекушоем, ба хумонда чӣ мекунем? Подписатсия када 1000 мекунем. админ қанатошона мебуридӣ, намепариданд, намерафтанд. охир қанатошона ку бурида бушава ку мебуриду меғоти 1000 мешидум. намеша ху қанатошона бубур ба по медаванд. я 10 минути дига месем дӯстои азиз ку дизлайкҳоро мегирифта бошанд ё не? гап нестай, коммент кунед. мешам апаҷон, ма охир каналма ҳамун тариқ мекунам, пеш меравад. Фаҳмо теҷе клуб шидам, чанд эфиртонда лайк мондам. шаҳри туз мега. и додармон накуш ҳози миём гуфт куҷо шед? ман амуро нигоҳдорам набошам мекушам эфира. хайу ба лайкоша монда боз ки мешавад марам шавам. Боз ки мешавад марам шавам. мо ҳам я бо даже да 2 телефон як канал дорем. ҳамин да 2 телефон як канал дорем. нигоҳ одамо да як телефон 10 20 канал доштанд, мо да як телефон да 2 телефон як канал дорем. нави хеле приёмошо фаҳмидем. набошам хеле мекунем. 4 телефон ҳастай 400 подписчик меша 100 канали бушои. беҳтарин будай. обши 15 канала фурӯхтом. монетизатсия гирён буд. 8таша мондагиш бе гирён буд. ай ҳама боло подписчикаш 28 000 подписчик дошт. ва апашка шумо чида ваъда хилофен? чӣ ваъда хилофӣ кардам шаҳри туз? кубу навис ма чӣ ваъда хилофӣ кардам? чира бо аёдум ровардам?
касалиш қафидеста шаҳри туза. Дору нахӯрда буди радной? Чӣ касалӣ дорӣ шаҳри туз, ки бо касалиш меқабида? ҳашт минути паси дига мекушам насиб боша эфира. дӯстои азиз, раҳмат барои дастгириётон. Чанд эфирда ташкилӣ кардем, хабар накардем ку. охо ина биё мегум аём Москва, аём Россия омада метавонӣ, охо мо дар Тоҷикистонем. Биё ина марҳамат. Яке шӯхӣ мекуна шаҳри туз, бачаи хуб аяпаҷон шӯхитон мекуна. фаҳмо. мо айчи рӯзе канал шукодем, хонамонро рӯзе ташкилӣ мекунем. Ба хотири каналмон пухта мепартоем ҳарчи. Яке каналмона соаташ ози камай. Кӯя дастгирӣ кунед, ами чиёи моро бимонед, дӯстои азиз. Плейлистомонро бимонед, ку ягон рӯз мо да соат ҷамъ шава, ку ам хеле дастгирӣ карда буд. Метавонед ягон таъд. Миннатдор мешавем агар бикунед ҳамин кора. хай видеомон майламу эфиромон намонед. Дизмон аму дизёта биги ман ҳамин эфир ма бикушам, илтимос ако. серавно амҷо шиштагиам дизмондагӣ. Яке ягонча ақорат мекунанд, так гуфта ишке ақорат накарда ина. Биги дизда. Ку навистесед ё ки мадан омадестай бо дӯстои азиз. ба фикрам ишке ҳечи нанавистестай. Якем нӯҳ одам айчи хеле наменависанд. чикор кунем ҳамин проблемаро чикор кунем, ки ҳамаро бибинем. як бори дигар хуш омадед. 5 минути дига мон, 4 минут. чӣ дард дора намедонам. телефони ман смс-он омадастай вақтҳои охир. агар навистагӣ бошед бахшиш, дӯстои азиз, мада ҳечи номадастай.
шаҳртӯз чока дарди ишқ гуфте хеле гирья дорӣ. ҳаминҷа ягон кас навистеса ё ки мадан омадеса ё ки ишки нанавистеса дӯсто ку ягон тад ягон чӣ бинависед ҳо не бинависед. дилия дило салом ваалайкум вассалом хуш омадӣ марҳамат лайкамона боло бугзар сози хуби хоҳарҷон кулӯч додумта чанқа соат шида паҷон фисим мода қариб 400 соат наушидагияй бисёр нестай барои мо 2 моҳ шид 2.5 моҳ шида ина на 400 шида намедонам ки мо испед мекунем ё намекунем. 1 минути дига местам 3 соат мешад мекушам. Дӯстои азиз хуш омадед ҳама каса як бори дигар. Раҳмат барои дастгириётон. чӣ шаҳри тӯзиқа гирья дорӣ? ма хайби кулучотонро нагирам ки шумо бо дафъи дига биёед нағалтеда ман фаҳмо тавалло накунен ай сагам бадтар ай дасташ ҳамутарин намеоя эфир карда лек ҳамада ғам мета тамом шид эфир кшен серавно намегирад охи ҳичкан нест апашка не ҳичкан нанавистес ви салом алейк ба ҳама таҷикхулиган хуш омадед додар апашка чӣ ба менависм намешавад намедонам охе ҳанхали шидай бароям мо ина мекушам ина 3 соат шид мекушам додарҷон намедонам мози дафъи дига я масъалаша бибинем таҷикхулиган дер кади 400 соат ҳо нав 400 соат шидай ҳамун ноли дига медошт буд мешидем. хуш омадед дӯстои азиз як бор дигар раҳмат барои ҳамат барои кулучотонро нагирам ки мо саломатиёмон хубай додар эфира мекушем додарҷон дер кадӣ хуш омадӣ дер кадӣ тамом эфира мекушем агар